Хуш омадаед, дӯстони азиз. Ман Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Касе ки нав омадай, хуш омада. О, да балконе. О, да балконе. Ва алайкум ассалом, молодая девушка, хуш омадӣ. Таҷ папа, хуш омадӣ. Салом, Меҳровар, хуш омадӣ. Касе ки нав омадай, хуш омадай. Ассалом, апаҷон, Осияҷон. Осияҷони танҳо. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Хай, ба шеф повар равнид карда будем, баъд усмеша бикуна. Касе ки нав омадай, хуш омадай. Ҳозир насиб боша. Инами намедонам, ами язнат бо чӣ хол дида язнатон. Инами ҳами гуфтум, биё торт напазем, бо ҳами торт бо сеэтажа, бой фақат тортҳои сеэтажа хол мебинам. Намедонам, сеэтажа хони сеэтажа мехара, чӣ мехара, чун фақат коруш се айна. Ами сифри сера нағз мебинам, чи салом бугохӯ. Поделиться кунам. Салом алейкум. Касе ки нав омадай, хуш омадай, дӯстони азиз. Ман шуморо надидаестам, бахшиш, кадомита нахондаиста бошам. Ай боло гузаред, вози ҳамата аялав мехонам, нафас нагирифта. Кадомет ки нав омадед, хуш омадед. Нафасгир наши бо безам. Ассалому алейкум. Ва алейкум ба салом, дӯстони азиз. Касе 21 нафар, ҳашта лайк. Дӯстони азиз, лайкҳоро бимонед. Осияҷон, рӯзтон ба хайр, апаҷон. Мадина, ассалому алейкум, созен, хубен? И чӣ тортай? Ва алейкум ба салом, торт, торти сеэтажа. Ин ози ҳавор мекунад, гулшо ман мезанам ба. Восточный торт. Восточный. Салом, чӣ ба номи маро нагирифтен? Ибодат, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Апай манҷа ключ тиен. Апай манҷаш ключ бите. Саломат теҷе. Ина ключ. Худо ба орзу ҳаваси хона сеэтажа бирасен, хусурҷони мара. Во! И келуни ма тоҷикиам менависта. Салом теҷе, апаш ключ тиен, ключ додум. Созен ака, ключ тиен, додум ключ. Азиза Сибир, салом, ва алейкум ба салом. Ҳозир ҳамата як лав торт метам. Во! Сёстры, брати, Расул брат, хуш омадӣ. Торт барои кӣ? Торт барои фурӯшӣ. Ҳама каса созен, Азиза Сибир, шукронаи Аллоҳ, соз. Акаҷон, ключ тиен. Саломат теҷа, ключ додум ку, апаш ключ тиен. Молодая девочка, ина ключ. Мо ключҳои ҳамаро рӯз гирифта будем. Зарина даҳум, салом алейкум. Ва алейкум ба салом, хуш омадед. 25 нафара, 14та лайк. Дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Ман Хусурҷон дар балнисаем, ҳозир яке ба ёдум зад, ки шумо имрӯз эфир дорем, даромадум. Воҳ, келун чо кард? Айғамои Фаридуну балнисада меғалтӣ. Хуш бошен. Зарина хоҳарҷон, чӣ хел, созӣ, саломатии хубай? Дар и торт чандта тухм рафт? Машааллоҳ, беҳтарин. 22 тухм. Кошки хонамон қариб мебуд, я очанда торт рӯй мекардам ай дастои апаш. Ҳеҷ гап не, мебарем, дар кор боша. Анзор не ки, ҳо, молодая девушка. Салом алейкум, Анзор. Ва алейкум ба салом, хуш омадед. Анзор. Дӯстони азиз, 23 нафара, 14 лайк, лайкҳоро монед. Касе бутона поделиться карда да вай сообщество монда, сообщество монед. Юсуф 03, хуш омадӣ, додар. Ассалому алайкум, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Лайкҳоро бимонед. Ключ битен, мадам Азиза Сибир. Ина касе де ключ дар кора, гап занед, дӯстони азиз. Ма просто ключҳоро рӯз ҳамаша гирифта будем, я тоза кардем, бо хайн бо айсар касе дар кора метем. Камтар мазам нашид, гурдом ғам дод, балнисада ховум. Торта тайёр кунен, бигирем, балниса хабаргирӣ биёен. Майла, гап нест, келинҷон. Дар куҷо буданта намегӣ? Мусулманка мама таҷик, салом, ва алайкум басалом. Ҳама каса созен, хубен, шукронаи Аллоҳ, соз, Анзор. Ва салом. Таҷик 15-ум лайк. Салом, Юсуф. Салом, апаҷон, акаҷон, хаста набошед. Хоҳараки зебои ма чӣ хел шид? Валя Валиева. Шукронаи Аллоҳ, соз шуда. Ҳамин лишениёшо гирифтем, шаво хайрат ғам надодеста хова. Хайр, рӯзондам, шукри Аллоҳ, соза. Ва ҳамин ключи маро чӣ ба мерасен? Ман намедуздум ягон чира. Юсуф, Юсуф, ӯ рӯз ҳамин ключҳоро як полни тоза карда будем, хайр бо ино бо додум га. Ёсамин, ассалому алайкум, созен, хубен ҳама каса. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ, Ёсамин. Лайкҳоро монед, ай боло бугзаред. Салом ба ҳама, муслима, ва алайкум басалом. Чикор кунам? Ҳозирам бикунам? Э, хабар нака, ҳоли ҳамаша мепӯшонам охе. Хусурҷон, ман дар як ҷое ҳастам, ки ай уҷа иҷара намебинӣ. Салом, Ясамин, хуш омадед. Мо ай уҷо уҷо гуфта таксиро заказ кунем, чӣ бигем, ай уҷо уҷаро намебинӣ бабар? Ҳамин ключ чӣ дар кор меша? Ҳамин намефаҳмондед. Ҳумайро, ключ агар канал дошта бош, ссылката меорӣ. Ссылката меорӣ, касе мисол иҷо ҳастанд одамое ки чӣ мекунанд? Дастгирӣ мекунанд. Зарина ман шинохт, Анзор гуфтеста, Зарина мана шинохтӣ. Э, ман дам я обуна шавем. Дӯстони азиз, ина маладай ман да обуна шавед. Таҷичка, салом, саломат бошед, таҷичка. Маладая, ӯ рӯз дидум 8, 7, 8, 700 чанд будӣ? Чанд шидӣ? Ключ, дӯстони азиз, касе ключ пурсидеста, ключ додестам. Ассалому алайкум, бародарони ғариб, иншоаллоҳ ки хуб ҳастен. Ва алайкум басалом, Фаррухшоҳ, хуш омадӣ. Салом, апаҷон, сози хуби, кӯдакҳо созанд. Фариза чӣ хел шид? Виктория Секрет. Худо соз, хоҳарҷон. Фариза, шукронаи Худо, хеле созай. Ключи марам тен, ина ключи, касе ключ пурсидеста, дӯстони азиз, додестам. Манҷа сози, хаста набошӣ, Зарина гуфтеста. Шукронаи Худо соз, апаҷон, шумо созен, хубен? Дарё влог, салом, апаҷон, ман апаҷони ман язна, созен, хубен, кӯдакотон созанд? Дарё влог пурсидеста. Шукронаи Худо соз, худат сози, хуби, бачаҷон, духтарҷон созай. Зарафшон, салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ва алайкум басалом, дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса. Амбур тен, амбур ина касе пурсидеста, дӯстони азиз, ключ додестам. Чӣ боша, ман дам ибодат ключ барои агар ссылка дошт, чӣ дошта бошӣ, канал дошта бошӣ, ссылка. Дарё влог, ина ключ. Дарё влог, ту зиндаи, хуш омадед. Монда нашавед, апаҷон, ҷонам. Дарё влог гуфтеста. Акай соле, ссылкама мемонен кришатонда. Гап нест, Зарина, парто ссылкара мемонам. Ё ки ҳолиам ёд нагирифтӣ? Ёд гирифтагӣ. Ёд гирифтагӣ бош, парто, закрепить мекунам. Ок, раҳмат, саломат, теҷ. А, фаҳмо, ака, ма канал надорам. А. Зарина, ссылката гардне. Ку, Зарина, ман найдесам ссылката. Зарина, ссылката ман найдам. Я бор дига парто. Хоҳар. Оё партофти, мумкин ключ надоштӣ? Болом Хусурҷон ключи хонаи сеэтажара хизмда дод. Раҳмати калон, Хусурҷон. Ҳама вақт сарбаланд, хонаобод бошед, саломат бошед. Апаҷон, ҳамиқа бисквит мекунем, дар духовка мемонем, вообще дам намеша. Айби духовка боша, Виктория Секрет пурсидеста. Айби духовка меша, айби ҳами қуввати свет ҳамеша, қуввати свет пасттар боша, чӣ намеша, шурудам намекуна. Ассалому алайкум, Париша торт, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Муслима гуфтааст, ки шумо торт пухтадед, ма нон. Биё Алишак. Ҳами апаҷони инҷа савоб монанд, ҳами хел хушрӯ просмотр мегирад видеом. Раҳмати калон апаҷон, Дарё блог гуфтааст. Саломат бошӣ. Фаризаҷони ширини хола шихелай. Шукронаи худо меши созаем ҷо бозика дигар дига кам нишон медиҳем. Восточная одежда, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Дӯстони азиз, касе ключ дар кор ина. Оҳо, касе ключ дар кор ина. Дӯстони азиз, ай ҳаматон як хоҳиш, ами инами ссылкае ки боло закрепить кардагиём, будуроен обуна шед. Баъд ҳамун кадомед ки дар ҳамун Россия дар ҳамун рекламаҳои моро тамошо кунед, кида накунед моро. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Навбати ма шуд, анаку кори ма сар шуд. Торт барои туйми? Не, и торт барои фурӯшӣ. Ай рӯз тортпазӣ шуморо дидам, ҳар рӯз торти гулдор мекунам. Шавҳарам мега, ту ҳар рӯз торт мекунӣ? Гуфтам, то ёд нагирам, бас накунам. Ключ дем, восточная одежда, ина ключ. Чӣ кор касодӣ ту? Ма туро гуфтам, писта нахӯр, писта мумкин нест. Салом ҳама ба сабр кунед, ва алайкум ба салом, хуш омадед. Хусурҷон, смсҳои мара бе пропускат бихонем, ки қаҳрам куна, ай як лав блок мекунам, ай сари Хусурҷон. Азнам оро метие торта. Ой, аку я оро битем ку, я оро торо битем. Ма, бихон. Ба чӣ оро метӣ? Пинсет? Пинсета навардӣ? Биёр охи. Бо чӣ биёрам? Пинсет, қайчи? Пинсет, қайчи, шона. Ака ключ диҳен, гап нест, Париша торт, ина ключ, марҳамат. Воҳ, обуна шем, пушаймон намешем. Дӯстони азиз, ин ҳами Зарина, ин ҳами зелёни нивистаку, ин ҳами зелёнича. Ҳами ина ссылкаш дар боло закрепить кардагиай, дӯстони азиз, ҳамиро илтимос дастгирӣ кунед. Касе обуна нест, обуна шава, бисёр видеои хуб мепартояд. Билол Ҳалимов, салом, созен, кӯдакот созан, Фаризаҷон соз шид. Ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Шукронаи Аллоҳ, хеле соз шудагиай. Маҳастӣ 29 лайк, салом ба ҳама, ва алайкум ба салом, хуш омадед. Дӯстони азиз, инам ссылкае ки боло закрепить кардагим, будуроед як таг обуна шед. Баъд касе лайкҳоро мондагӣ неста, лайкҳоро монед. Зелёни чӣ хел шидай? Зелёни, зелёни якта яга меҷиқи, сета нола меҷиқи, зелёни меша. Риёс, ассалом, созен, хубен, фарзандотон нағз, Фаризаҷон нағз шуд, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Шукронаи Аллоҳ, хеле соз шуд. Сабр кунед. Апа, чӣ ба ключ мана гирифтед? Сабр кунед, ключҳои ҳамаро ӯ рӯз гирифта будем, полния тоза кардем. Хайна бо гашта додем. Касе дар кор боша, ключ бигӯен. Торта тамом кардем, бигирен, Хусурҷон тез биёрен, мада ки калазардо ай саҳар фандм карданд, ки ҳичи нахӯр, узӣ мекунем. Ҳамин нав омадан, меган бухӯр, аку ҳичи нест. Чиро бухӯрам? Гуфтам, баъд таги дилам калазардора. Ох, ту дар Россия бош, мо чӣ хел мебарем? 30-юм лайк, салом алейкум. Ва алейкум ба салом, Пита Пита Питов. Париша торт. И хеле сад хеле намекунад. Ай вай, короче, корш бисёр, агар дар Тоҷикистон бошӣ, намешава серано вай. Дӯстон, биёед бахилӣ накунед, якдигар обуна мешавем. Кори кунед нест, кори қаин нест, кадоме обуна шид, марам мешавам, раҳмат. Апаи Манижа, Фариза соз шидан, шукронаи Аллоҳ, хеле соз. Зелёни нашуд ку, вай намешавад. Салом алейкум, созе тенҷа акаи Солеҳ. Умед 03, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Шукронаи Аллоҳ, соз. Ай шумо пурсем. Касе нав омадиге, лайкҳоро монед. Намешавад. Дар Россия нестам, Хусурҷон. Булманистон даём. Булманистонаш куҷое бори? Салом Солеҳ братан, сози хуби Манижа қандул созай ключи ма ку. Сабр сабр, ва алейкум ба салом. Шукрона Аллоҳ брачка созам. Худ чӣ хеле созӣ? Саломатиё хубай? Ина Манижа омад. Салом алейкум. Задум лайка. Ҳама каса дӯстони азиз, мами. Салом шаҳри Москва. Дизайнер зур шидаи Россия мегарад. Ва алейкум ба салом. Моҳира хуш омадӣ. Дӯстони азиз, касе нав омдага, ин ҳами боло я ссылка закрепить кардагим, Зарина ном дорад. Каналуш будроед, обуна шед, дастгирӣ кунед. Биёре, перчатки маро битем моли инҷа. Ассалому алайкум. Созен хубен иншаллоҳ. Акаи Солеҳ, апаи Манижа, кӯдакҳо созан. Шукронаи Аллоҳ. Уми Асмо, хуш омадӣ. Ва алайкум ба салом. Шукронаи Аллоҳ соза, шумо пурсем. Салом алейкум, 32-юм лайк. Фариза соз шид, Аллоҳ нигаҳбон бошад фарзандои ҳамамона. Шукронаи Аллоҳ Фатима, ва алейкум ба салом. Хеле соз шудига. Ҳазор раҳмат дӯстони азиз, ки дар комментарио бисёр гапҳои хуб нависед, пурсидед. Фариза ҳам чуҷае ки моро дуои хуб кардед. Худованди карим шуморам нигаҳбон боша, фарзандо, падару модарони шуморо нигаҳбон бошад. Солеҳ братан, квартираам холӣ шид, мегириш ё спорум? Сабр брачка, чанд сум меспорӣ? Алҳамдулиллоҳ. Чанд сум метаи сабр? Бех брачки моли мега ки арзонак мазан. Апаи Зарина супер. Апаи Зарина супер чата чӣ хел роӣ кунем? Апаҷон хушрӯ фаҳмонед. Мувофиқи талаб Фариза ягон сухан кунад, дар забон накаш садқа. Фотима мегӯем аку дига нишон натиҳем. Чашмои худтон гирифтага. Салом созӣ. Уми Асмо? Салом додам, ключ надодам. Ключ бизан. Ключ ина ключ метем. Уми Асмо ина хоҳар ключ бигирем. Ма акума дӯстони азиз, торта сараш менем. Мувофиқи талаб я лайкҳоро бизанед, аплодисмент шавед. 4000 гуфт, некам арзон мекунам. 4000 гуфта бош ки иншолло дамо 2000 да метиёх. Фаризара анализош чӣ шид? Ҷавоб бите аку дальше чӣ гуфт? Пинсеп овардӣ? Дӯстони азиз, ин торта ҳавор намекунем, барои чӣ ки ҳоли ин амиёро дидесед, ин ами чормағзо, чормағз дидесед, мағз кардам дастом машид чӣ кардам. Ин ами писторо дидесед, ин ами писта. Ҳоли ин ами пиставу чормағзу асал наовардӣ? Пиставу чормағзу асалу инам хеле чиёқти ором метаемша. Аввал перчаткиро мекашем, чисто по-братски. Дӯстони азиз, Фаризаро анализош ҷигараш камтар варама гуфтанд, дору укол доданша амуро гирифтеснем. Шукр рози шикамам намега, сармам намега. Мега Солеҳ братан 3800 меша Солеҳ меша. Брачка ай каталог меги. Сабр. Сабри ҷӯ мо ҳеҷ ҷо намерем. Насиб хона бихарем ба мерем ягон ҷо. Ай квартира, ай тахмина уже зада шудиге. Салом теҷе. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мама ношукрӣ дагане. Сабр. Гӯ ки 3999. Ва и торта ки боша? Писта. Блай перчатка калон да. У перчатка хеле дар даст часпида меистодӣ. Ҳанифахон салом. Ҳамин ман шуморо тамошо намекардум. Ҳозир мухлистон шудем. Менуфтем ки муҳра дар духовка чӣ хел мекунем? Муҳра? Мурға дар духовка? Влогомон ҳастай, насиб бо мекунем, нишон метиҳем. Акай Солеҳ, и тортша хов дидем? Не, не, и тортша дар бедориш дидем. Инами торт сеэтажа мекунам, ай ӯ ҳафтаи торт сеэтажа мекунам, намонда будумша. Бо ҳамин торт. Акай Солеҳ, и тортчам хов дидем. Заринашка чӣ хелед шумо? Салом алейк, 38-ум лайк созен хубен. Ака апай Манижа Фариза соз шуда. Ҳо нишон натиҳем, Худованд худаш не ки Духтари доночай, машалло, чашм мерасаша. Алейкум салом, ситорамоҳ. Бале, ака гуфтесем, камтар нишон бидем, ака тамоман ё камтар нишон бидем. Салом алейк, Абубакр, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Салом теҷе. 17 нафар будиян, мега ки 20 кунем, шая се одами дига обуна бишавед, мега. Сабр бо 999 капек шугу. Соф сабр қандайсиз? Ба худои азану шу тоққа будан 5000 мешинондем. Бира квартираро би намефорад барои доми ватан подзамли таги хона ремонт люкс. Медонем уҷара сабр. Машина миллион, хуш омадӣ хоҳарҷон. Сози хуби, шукронаи худо, мо созем хубем. 41 лайк, раҳмат. Алҳамдулилло, нағз ҳамаи барои Фариза, раҳмат. Билол Ҳалимов. Мама, ту ба ман не ку, кати мо гап назан. Алҳамдулилло, Аиша, яхшимасиз? Фаризада мегум ягон суперчат рой кунам, шоколад кандак нашидеса, коме медона фаҳмона. Ҳамакаса дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. Хуш омадӣ, Уми Асмоа. Абубакр, сабр мешав соз ду дунаи ширин. Алҳамдулилло, соз сабр ношугирид, аку уми ношугирид. Соф соф гум шаве. Се каси дига подписаться шавам, мега 20 кас мешам. Ҳозираш ҳам хел мекунем, баъд сюрприз мекунем, дӯстони азиз. Садсола шави, апашка, бисёр чизҳоро аз шумо ёд гирифтам. Дар шаҳри Казан тамошо дорем, ба мардако гизала кати зиқ шиштем, 4 сол шид, Тоҷикистона ёд кардем. Иншалло ки меоед. Софт чанд минутаи филми дирои. Гулноз Ҷураев, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Шукронаи худо, мо созем, худи сози хуби, хоҳарҷон. И писта кати чормағз арзон шидае, чи қадар чормағзи писта мекунем дар торт? Мустафа добрый, не, арзон нашидае, намедонам, мегум ки и 70 сум мекунем, наоборот зарар мебинем, мегум не, нами пиставу бодом, чи чормағз харида овардаем. Не, акуи хеле мо постоянно хеле намекунем, дар мо ози килош 70 сум мекунем ва агар ки маъқул бошад, бо инаи пули чиша харидор ки пайдо шуд, пули пиставу чормағзша ман 75 сомонда пиставу чормағз харидам. Пиставу чормағзша бо отдельно метиҳам. Мама чекера. Мама теҷекера гӯяди торта ба шаъ оруса бара ҳамаш мағзум шағзай зур мешава. Ва мама теҷеке аку аки ҷози меояд. Динаята бурд. Робия, ва алейкум ба салом. Хуш омадӣ. Ана ман омадам, бо духтарам намемона ки нависум. Мега буте торта ман. Салом ба ҳама, хуш омадӣ, Робия. Раҳмат, салом. Теҷа обуна шудам, хабар гирен. Мама, ба худо гапе ту гуфтӣ, гуфта будӣ, ман шок да будам, ба худта сразу да дини ислом партофтӣ. Ключ, ключ додумта, Азиза Сибир, раҳмат барои обуна шудантон, марам обуна мешавам. Хуш бошед, апаҷон. Ай, аму маша ёд нагирифта бошӣ со. Мама ба маззаи чи? Торта нахӯред, мада биёрем бихӯрам, ки дар балниса калазардо мурдам бишнавам. Чӯка? Не, сел ёш хеле чӣ кунам барои гирдош. Хушбахт Бобомуродов, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ, сабр. Илтимос, акои хеле гапҳои ҳартарафа нарава гапотон. Дар доираи торт боша. Дар доираи торт боша. Ёки доири торт. Ёки шоири торт, ёки. Фариска, кани я байти мубориза мехон. Маҳастӣ, хуш омадӣ, сози хуби, маҳастӣ созе? Чиай? Аку вай байти мубориза дига намехонад. Салом, Манижаҷон, рӯз ба хайр, ва алейкум ба салом. Расул Азизов, хуш омадӣ. Торти фасон ай кадоме ҳаст, насибаш кунад. Э, салом, кай сар шид? 25 минут шид. Манижа торт фурӯшияй? Бале, торт фурӯшияй. Салом алейк, Манижа бону, Фариза соз шуд. Ва алейкат ба салом, оилаи тоҷик дар Фаронса. Хуш омадӣ, ҳамшаҳрӣ. Шукронаи Худо мешава соза инаминҷа омадагиай. Фариза, дӯст надориро мехонӣ? Вообще не. Салом, дӯстони азиз, бугӯ. Не, хали нагуфтестам, сабр. Просто гуфтестам, хали на ай кафтарча усу назгаре. Дальше наре. Эма корто надорум ма ягон. Раҳмат, салом Тоҷикистон шумо. Сабр не и байдай ку. Апашка я эълон ку ҳами ма ҳазор шавам. Дӯстони азизам, маладаи девушка да кадоме обуна неста, обуна бишава. Маладаи сози хуби мега Робия. Салом теҷеда обуна шавед, ду нафари дига 20 бишава. Дастаи ту калон шуда. Манижа ба и торт пиставу чормағз катияй ирам килош ҳамон нархай. Не, чормағзу писташ килош. Не, камтарак як кило зиёд ҳисоб мекунашада. Чормағзу пистара ин ҳамин рӯз дӯстони азиз рафтум. Ним кило аиш харидум, ним кило аиш 75 сомон шуд. Шуҷоа. Инам я ҳафти охирон ку, ами гири ту ку. Уже да Майли марам бачам намондест, бинависум, оли бо хабартон мегирам. Майлаш Моира Файзова, хуш омадед. Салом апоҳо, дар ҳамад обуна мешавам. Фақат дар ҳаққи мо дуо кунед, беморам. Дӯстони азиз, дар ҳаққи ҳами хоҳармон дуогӯ бошед. Мама, гапи ту гуфтӣ, агар ҳамон килои писта чанд пулай, хуштоманҷон? Яксаду чанд гуфтӣ? Килои мағз. Килои мағзуш 180, писташ ай 85, 80 сар меша то 150. Ҳамаи ҳами одамо обуна шидагиам, нашидагиё дуромада обуна шавед. Дар шумо тезтар 6000 шавем, фақат мебинум, мегӯм тезтар шавем. Иншалло мешавем. Манижа митинг сар метам эфирмда дуро баъди 3 соат. Фақат медуро, фақат митинг доред. Шумо ҳами ду одам фақат митинг мекунед. Мо ҷанг халос кунед, сабр қатъи Юсуф. Иш даиш митинг сар метиё ку. Дӯстони азиз, ҷанҷол не надо. Шукронаи Худо апай Манижа, мо созем маҳастӣ соз наворои Фаризаро тамошо карда мешинад. Мери пеш маҳастӣ. Апай Манижа. Иш медрои хали бо ё хали митинги зур мекунан ё договор кати митинг мекунан. Мега биё ма эфир мекунам, гап дорум та. Майла мега бо иш мера эфир иш. Гап надорум тана. Соз қайтам охи, ядигариш душманам боша, ядигариш уважать мекунам. Самое главное ами уважение. Уважение. Меган душманта ҳурмат ку. Ҳурмат кунед чи дига ягон чи. Апай Манижаҷон, дар дуруни тортонам донагӣ мондагиен. Инами мемонум гуфта ядуш бурум. Не, дар дуруни торт мондагӣ нестем, дар қабатош мемонум гуфта буд, чи хеле ки торт ку наёдуш бурумода. Ватанони азиз, я дастгирӣ кунед, илтимос, мега Робия. Сар бо медрои ҷонум нав ай корвон омадум. Кӯдаком як ду чиз харидум барои Абубакр, шумо имияед? Сабр хайрият шӯи никоҳи батл. Ҳо, батл. Сабр митинги чӣ? Митинг не, батл. Оиша ок коммента дидан гир какалот. Салом 19 шиду мега салом теҷе. Нейс видео. Иншаллоҳ. Салом. Расул амҷо боша, ами дақиқа кам кам ҷавоб те. Ке? Як кас ая араб. Апаҷон, торта язна кадестай? О, торта язна кадестай, соф гап нест. Пухтупазои Сумайя, обуна шавед, ман шумода ҳастум, мега Париша. Торт тайёрӣ ба мактаб, пага мактаб не, пага мактаб нест, пага дига мактаб. Агар дар дурунша мешид, сникерси сеэтажа мешид. Не, дуруншта монданӣ будум, чото як ду слойшо мондум, баъд дар хотирам зад, ба гуфтум, мехай ду ташкил набоша. Апаҷони гулам Манижа, агар наздик мебудум, торти туйма аз шумо заказ мекардум. Во! Кӣ мега? Зарафшон. Ҷойде боши, мебарем. Акай Соле, перчаткиёта гап нест ме. Салом, ман зан ҳастам. Ва алайкум ба салом, Самир, хушомадӣ. Шумо тортпазира дар куҷо омӯхтед? Дар хона. Тортпазира дар хона омӯхтам. Дӯстони азиз, ҳама каса хушомадед. И язнатон амхали тортҳои сеэтаҷа хо мебинед, дуэтаҷа, яэтаҷаро хали ба назар намегирад. Салом ба ҳамагӣ, эфир бидайку, мо дер мондем чи? Эмма Муса, не, дер намонди, 30 минут шуда, ним соат. И торт ба заказай? Не, торт фурӯшаи Али Саидов. Дили беозорам, хушомадӣ. Ва алайкум ба салом. Акай Соле культурно кар мекунане ки молодец. Оли насиб боша, якним сол пас, худо хоҳад. Чуҷача мешавем. Им якуҷода боша, Манижа, номероша гирифте? Не, нагирифтам номероша. Ҳамуҷа гуфтам, бар мада бинавис, бахай, дигаам то нанависай. Ма қоили самоучка, ҳами хел профессионални тайёр мекунем. Пухтупазои Сумайя обуна шудан мегӯяд. Дӯстони азиз, обуна шавед, илтимос, дар канали ман. Ҳаматон як какаи мехарам. Чота наметавонам. Кия як какаи мехарам? Мо хонумон чанд телефон дорем? Панҷта. Биё, мо да панҷ кака биги, панҷ телефон қити обуна меше. Обунаем охе. Да кия? Да молодая девушка. Фариза. Боло кун телефона, бинем. Ҳол не. Ҳозир апи сюрприз кадане. Кӣ гуфтеса? Апаҷон, ман мурға ҳама переправа кардум, кати картошка, пиёз дар духовка мондум, картошка пухтай, мурғиш не, чӣ кор кунам, ҷавоб диҳен. Чӣ буку, ҳамуро фолга мепӯшондӣ, фолга кати мепӯшондӣ, ҳами як соат борин меистод, ба фолгаро мегирифтӣ, ба ҳамаш як хел мепухт. Ҳозирам боша, фолга бупӯшон, ӯ пухтагиҳош намесӯзанд, ҳеҷ намешавад. Фолга дошта бошӣ, ҳам градуси паст да мемонӣ, якум ай дурун оста-оста пухта меомад. Апа, ира нахран, ба худактон мехӯраниша? Нахаран. Баҳо ба. Ба чӣ кор мекунем, мехӯрем хумон. Чуҷоам як чи ба маза мехӯранд. Ушу хӯрдем, ба маза када варени дорам, ба маза омада буда ки. Клубники живой хати букунӣ бо. Шукронаи худо, соз шудаё. Тохурак оҳаняй? Бале, оҳаняй. Салом, ва алайкум ассалом, Нозанин Қодирова, хушомадед. Ёсаминҷон, ҳасти, ҷону? Мо ҳамиҷа. Кӣ гуфта истода буд, як нишон те? Фолга дорум кардум, напухтай, ба худо, бефолга намондам. Ам хел бипечонмон, бестозӣ, бисёр накушо, ҳеҷ намесӯза ва ё картошкот намесӯза. Апай Манижа, худованд дар касбу кортон файзи баракат я, ҳамеша хушбахт, сарбаланд, хушҳол, сиҳату саломат худованд насиб гардона, апаҷон Манижа. Омин, раҳмат, Рубия. Ина, Эма Муса, ина нигоҳ, примерно инам хел нав сар кардагиём. Хай, ба ку ҳамаш нишон метем охи. Гиргир дошнам, хай, чормағзи зинда чин. Чормағз мечинам, инай хели, инай хел пист мечинам. Бо болошта инаи чода, инаи ҷода нигоҳ ку. Инаи ҷода чормағза майда када мерезам, ай болош асал мерезам, инаиҷа, инаиҷа, инаи болода. Так что ҳамаш қоидави, оли нишон метем. Ҳамо товхӯраки оҳанера чанд пул харидем? Мо ира 250 харидем? 220. Ира 220 харидем, не ки май мо камтарак дигаи бо моделҳои пештаруш будай. Ай асри санг мондагӣ будай. Апа, торт чӣ ном дора? Шавҳарма бугун биёра, дилум тоқа торт кашид бо. Торт восточный. Шукрона Алло, шуморам созен, алло. Тортои мо беном ай охе чӯта. Торта нишон тие, нишон додем. Ҳанифахон, значит, градус баланд пухта барои ҳамин. Торт фурӯшия, бале, бояд паз мемондан, бад мешид. Манам бефалга паз карда мемонам, мепазад. Нишон диҳен, ёд гирем боям. Аку и худаш нав ёд гирем. Камтарак ҳаяҷон дорем. Эҳе, и торта киногӣ мешавад, ки о дуд кадестаяму тарс натарс, ай дудуш натарс. Ӯ овои ҳамун мурғ мера дуд мекуна, вай хона пури дуд мешавад. Трезаи балконта букшо, трезаи ҳам кухнита букшо, аям ха дуде меша, натарс ай дуд. И торт ба фикрам 500 сомон мешавад, чи торт кило мешавад. Апаҷони гулам, ман ӯ касе нестам, ки фаромӯш кунам. Апаҷон, ҳамеша нағз бошем, додарак хубай. Шукронаи Худо, агар маро пурсидеста бошед, лекин ба фикрам мара. Салом, созен, апаи хушрӯм, салом аз ғарибӣ, хуш омадӣ Клубсити, хоҳарҷон. Шукронаи Худо, мо созем, худосози хубӣ. Обуна шавед, дӯстон, мармалод ба какалод мехарам. Фариза, шукронаи Худо, созай, нами се вақт завтрак мехӯрдаи. Несколькай ку. Одам хали. Гап нест, беҳтарин торт мешавад. Ки маҳваш? Писта қиматай, баъд торт чанд сум мефурӯшем? Торта ба ғайри килош бо як кило ҳисоб мекунем шуда? Агар 4 кило бурои, 5 кило ҳисоб мекунем. Маҳваш, буро апиша бугу ами. Салом, салом, ваалайкум вассалом, шоира. Хабку чорный мекунанд. Ҳанифахон, мурға майда карден ё ҳамин хел мондаен? Мондагиам хӯрда дануш хуштоманҷон, донагӣ намонден, ки буриданда безебай. Намонден, ки буриданда безебай. Ба фикрам, торт беҳад ба мазза меояд. Апаҷони Уми Оиша, ягон хизмат боша, гап занед, доим тайёр мешавам. Ваалайкум вассалом, влог мо. Шукронаи Худо, созем, шумо созем. Перчаткида гап нест, ака. Чӣ гап ай, шоира, иҷа пухтупаза. Э, раҳмат падару модаратонда. Ман бо тарсидам, қариб ки бигум да кастру пазм, дуд шид гуфта. Э, ҳеҷ гап надор, ӯ ҳам дуд меша, ки ай ӯ дуд натарс, духовкаат безеб меша, бо баъди ҳар як мурғ духовкара покиза карда меша, ки мешӯӣ. Чидаку ҳам шуштанта, ҳам торт карданта бояд дастол бишинӣ. Зарафшон, ҳозирашта баъди 10 биёен мега, иншолло мегумтонам. Мода ключ нест, ключ додумтона. Э, кам заказ кунен. И торта хусурҷоном барои ма кадестай, мегира балниса, келинша хабаргир меояд. Не, не, майда карду мурға. Майда карда боши, вообще парво накун. Кай эфира сар карден, апа? 40 минут шид қариб. Медонам, дина дидум. Ҳаматон дар амони Аллоҳ бошед. Худованд дар рӯзгоретон файзу баракат ато фармояд, имонамонро мустаҳкам гардонад, барои сиротал мустақим ҳидоят кунад. Омин, омин, муслим Зарафшон. Ҳанифахон, 280 градус дамонен, сурхак шуд, камакак об резен. Касоне ки канал доранд, баракат дар касбу коратон. Морам чанд чизора ёд гирифтем, раҳмат ба ҳаматон. Саломат бошед. Скорости духовкатон паст монед, апаҷон, камтар овуш брезен, хушрӯ мепаза гӯшти марг. Ӯ чӣ хеле мурғай намепаза, ку бинен зинда боша. Дар куҷо дидӣ? Апа, ҳами сливкира ҳуй мекунен, зиёдиша чӣ кор мекунед? Охи мо ҳуй мекунем, 2 рӯзда уша мекунем. Худат нависта будӣ, ба фикру ман 15 рӯз пас гуфта. Ман хондуму ҷавоб додан, дар онҷо Фариза гирия кардаиста буд. Ман намедонам аниқ, ма 15 рӯз мондагӣ нестам, аки дар морозильник монам гуфтӣ ё ки дар чӣ? Зани пурҳунар, хуш омадед, апаҷон. Ваалайкум басалом. Дили беозорам обуна шавед. Ваалайкум басалом. Ман дили беозор омада обуна ҳастам. Ҳамин рӯз дидум видеои пешина, ма гуфтесам, и ки боша, ина Уми Оиша будай, апаҷонмон. Лайкора баробар кунед охи 70 нафар 63 та лайк. Ман ҳозир миём майлаш. Торт нишонте, мар нишонатон. Торт нишонте дилшон тинч беста. Ҳеҷ кас обуна нашуд. Охи ҳама обунай ба фикрам дар якдигарид обунаед. Ҳамин ма яташ да ҳама да обунаям. Дастот кам кам меои ҳеҷ роха? Ха дастот ки наёя ва чӣ хел торт паз будай. Ма яле тирша мешава нимша дар дуруни кати сукушонка бизанам бишакам ними дигаша дар болош. Ҳо анам хеле ки меша. Барое ки ин сливки ҳам қабо худаш ба маззае ки беҳад. Ман уми оишаем, ҳаматонда обунаем. Ҳо дили беозорам. Медонам шумора апаҷон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Занҳои аҳли ислом админкаҷон созен иншаллоҳ ҳама каса. Ман фатир кадестам. Шиштам ҳамиҷа гӯш када. Фатимаи Трибратия хуш омадӣ апаҷон. Сози хуби фарзандо созан. Фотимаҷон созе. Лайка мондем. Раҳмат милашка. Э мурғ гург хурд кай мепазад? Робия зиқ нашав мешавад. Мурғ гуфта апаҷон гова селиком надухта бошен ки ина пухтеста. Маладаи 825 шидем. Торт закаса ё ки фурӯшӣ? Фурӯшӣ. Салом апаҷон ва акаҷон аз шаҳри Озарбайҷон. Апаҷон дастут гулай. Апа чида торти бисквита ман мепазум сухой мешавад. Айби духовка мешавад. Айби ягон дурноша ягон ҷоша хато мекунӣ. Аниқ намедонам охи барои чӣ. Апата ма профессионал шудигам. Камтар чӣ бизан? Чӣ ном дора? Сироп. Не, ак вай пухтанд сухой мешавад. Қоқ мешавад. Салом алейк, очаи Фотимаҷон сози фарзандахо. Э раҳмат ансо. Эҳа, чӣ бугум ака? Ассалому алейкум, ака. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Иншоалло ки хуб ҳастед ҳама каса. Админка духтарои эфир. Хуш омадӣ апай Пенза созен, хубен фарзандо созан. Алҳамдулилла соз апаҷони Оиша созен, тинҷен ибодат. Раҳмат апаҷон, Худованд баракатон тия. Орфалмле ки кадестай? Ки язнатон? Очай Фотимаҷон созен. Алейка салом, хуш омадӣ Пензаҷон. Дили безор муда чӯ круж наметиҳем. Гап нестай Робия. Апа агар дар 10 тухм 4 аз рехтел будозӣ чо мекуна? Ва бача. Не дта будоз басай 10 грамма. Ҳамияташам будозӣ басай. Хали бӯи чӣ мекуна? Хали пешаш мериху дар бинин мезана. Беҳад бӯи вазбин мекуна. Дидесиан чӣ хел гул андохтестан? Омадеста? Дӯстони азиз дидесед пистар чӣ хел мондестан? Уҷошта чӣ мемонӣ? Ҳозир подожди. Торт ма сар кардам как минимум 3 соат мерад. Дили безорам раҳмат шукронаи Худо. Касбу кори язнада барору баракат. Раҳмат. Ман пухтам ранги пахта шид бисквит ба дилам мон наметонам ҳоли пухта. Чун намедонам охе. Айби духовкаотон ай намедонам. Хусурҷони мара ҳунари украшенида гап нестай беҳтарин. Апай Робия 4 аз рехтел ма якташа намедозум. Ҳами қазур меояд шумо гузаронден. 4 аз рехтел мега. Очаи Фотима созен, очаи ҷони Оиша созен. Шукронаи Аллоҳ. Пенза моҳҷон сози хуб. Хуш омадед ҳама каса дӯстони азиз як бори дигар. Салом алейк. Оҳо, иҷа эфир будай бо язна тор карестай ба пистаҳои данғара. Ҳо, хуш омадӣ Фариза сози хубӣ. Мо шукрсоз. Ҳамин формаи 22 сантиметр ресепча чиҳо мешавад? 22 сантиметр ҳафта тухм будоз, лат бизан як тараз рехетел будоз. Ҳама қахшурой мешавад. Ҳамо чира вақте ки мезанед ку як пиёла шакар будоз, ҳафта на тухм будоз, 10 минут зиёд лат бизан. Ман неми дастом ай сари хастагӣ ман бисквитор тайёр кардам, дар кадаем миксер занира. Миксера бисёртар бизанед то ҳамон тухмтон сафед шида наку беҳтарин меояд. Чӣ хел аку Лака ман задум, ту дастои ту дар мекарда. Чӣ дар куда иҷо худо оправдат. Шукрон. Апа, шумо бисквита сироп мекунем? Бале, да айни чи бисквита? Я сири бисквита шукомтон. Касе агар тарозу надора, граммакира наметона. Ба қошиқ будозеда? Янга сози хуби тағоюм тортпаз кади озируш, охируш. Ҳо, баҳор. Сози хуби. Сози, саломатӣ хуба. Мегуфтен Манижа, ҳами лимони кислота чӣ рола бозӣ мекунад дар пухтупазшон меандозанд? Ман лимони кислота намедонам, истифода на ки мо гуфтагим, ман нахондагим, не пай Зарина гуфт ки густой мекуна, ғавс мекуна намо чира. Агар ҳафта тухм боша, 7 қошиқ шакар мендозӣ, 7 қошиқ орд меандозӣ. Раҳт теҷеке, хушомадӣ. Ключта додум, ваалайкум ба салом. Салом, апаҷон, саломатиё созам. Фаризаҷон, соз шуд, шукронаи худо, созай. Настия, ваалайкум ба салом, хушомадӣ. Не, духовка нав гирифтем, духовка созай. Хай, соз боша, нам хеле ку ҳафта ҳафта андоз ҳамаша. Очаҷони Оиша, иншаллоҳ. Барои сахт наёмадани бисквит я хунда як қошиқ, я тухмда як қошиқ орд. И торт барои заказа, апаҷон? Не, барои фурӯшӣ. Язна хаб калони хона кияй? Ассалому алайкум, Галина Ивановна, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Иншаллоҳ ки зебоҷон. Чанд тухме ки меандозад, сари ҳар як тухм як қошиқ шакар як гиряд, нағз мешавад. Корда нести, апаҷони Оиша. Салом алейк, садои дил, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ, Хусурҷон. Ишав торт хов диден, дар шави ховтон ҳамин хел украшение карден, ки имрӯз бо украшение гузаштен? Не, ишав хов нарафта, фикр карда чӣ хел украшение. Оҳ, машалло, акаҷон, тортпази хути худо даста дарда набина, як таҳида. Чанд сумай? И торт чанд сумай? И торт рости гап намедонам. Ям тарозуро биёр, я примерно бар бикшем. Худо суда я 400 сум мешада. Тарозуро биёр. Майлоз бихонам инҷаша. То охирша бирам. Касе дар канал обуна нест, апаи Робия, манам. Касе дона ҷавоб шатия, илтимос. Растительный масло ё ки шир дар кор нест? Растительный масло дар кор ай, 2 қошиқа ё 3 қошиқ андози, басай. Барои фурӯшии тоб насиб бошад, ман намедонам, касе инҷо бисёр навист. Хуштоманҷон, миксерҳои косагӣ бихарен, ҳама чизҳоро медозӣ, худаш тайёр мекуна, осонай. Насиб иншолло меша. Лимоне кислота сахт мекуна, маззаша хушрӯ мекуна, кати ширинӣ бо маззаи туршакӣ метия, аҷоиб ба мазза мешавад. Канали мада обуна шавед, иншалло ҳама чира ба нозукиҳош ёд мегиред, мега Париша торт. Игор, хушомадӣ, хоҳарҷон. Апа, и торт бе ҳичи ҳамин хел боло ба боло истодай? Не, ба чувак истодагиай. Дастако дарда набина, машалло, омадестай, акаҷон, ба пеш. Ман тарозу ҳам дорам, ҳама чӣ дорам, не ки бисквита наметавонам. Хай, ёд мегирам. Оста-оста ёд мегирӣ. Срочно тез торти хуштоманҷони мара бихарен, бизнесо соз шава, я миксери косагӣ бихара, коршон осон шава. Раҳмати калон, Париша, ман дар шумо обуна шидагиям. Анаки бестед, ман бирам тарозуро биёрам, я бар бикашам ва бирам намози асрро бихонам, намози аср шуда. Агар бечувак монӣ меғалта, намедонам, мо бечувак мондагим нағалтидаги, агар нағалтида намонад, ҳама иҷа совети додан ки чӣ шава? Ба чувак монед. Ин мусулманка мама таҷичка рафта эфир сар дод ку. Рафтам. Ҳама кас хуш омадед, дӯстони азиз. Хай, нами хел майда майда. Хай, касе дар Россия боша, тарафҳои мо меҳмон шавед. Ман оста оста буром ки паго мактаб тайёрӣ. Имрӯз сахт ба тортпазӣ муваффақият, баракат. Яй Пенза, раҳмат. Ба ки шавам? Маладай девушка. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Як бори дигар касоне ки лайка мондагӣ нест, лайка монед, аммо лайк сад бикунед, лайк сад нашида. Биё бар. Ҷоши хар мекунӣ? Не, чӣ мекунӣ хуй? Хай потом посмотришь, охи неинтересно. Хай қилам надига азан тоба кардам. Не, ту дига бизон, тамом, да эфир гап диги ҳисоб. Русалка, бале, торт фурӯшия. Красавицаи ман. Чикор мебесад шуя? Хуш омадӣ, апай Пенза. Агар ба чӯҳак моним париша тор, ман обуна ҳастам. Ман бихон, ман бирам намоз бихонам. Я биро бихон. Апаҷон, барои подписчикҳо як торт кунен, билет гирифта рафта хӯрда миём. Ва гап нест, пули билета роӣ ку, язнат ка дироӣ мекунем як торт. Гап нест. Як торт чия? Чуҷа? Чӣ мекунӣ? Кани тарозуро биги, ох коробка чӣ мекунӣ? Гуфтам, мон махлу мекунем ку? Тарозуро ку мере бардом ва биги чанд мекунӣ. Дӯстони азиз, ҳама каси хуш омадед. Чанд месами тароз ина кило мекунем, гап мезанем. Чуҷа мо буре дохил боз кунед хитапаш? Апаш чӣ кор кардааст? Акаш шишта акаш. Бура пшфайро ку. Бура. Бура чуҷа. Хай. Дӯстони азиз, ин 5 кило будай. 4,900. 4,900. Хай, оли 5 кило мешавад. Ҳоли асал мерезем, ин ҷош асал мерезем, донагии қатӣ. 5 килои ровно мешавад. Плюс 75 сомон. Войги, каштмон. Короче, 5 кило, 6 кило мешавад, 6 кило, 42. 420 сомон мешавад. Чо кард шуда? Гуфтам, 400 сомон. Соня, бозӣ кухтиям ё? Чӣ гуфтаста? Чӣ чизе гуфтаста битеш охира? Чизе гуфтаста битеш уже? Не, дӯстони азиз, нархош. Нархош 420 сомон. Марҳамат, харидорро даст бардоред. Нигоро ҳамроҳи ва шукронаи худо соз. Ӯ эфир кофтем та наёфтем та. Сози хуби, чӣ ҳол дорӣ, чӣ хел шидӣ, соз шидӣ? Саид Умар, ваалайкум ба салом, шукронаи худо соз. Фариза хеле соз шудага. Калид тиен. Забон дони, ҷаҳон дони, номтона англисӣ кадед ку? Маладая. Апаҷон, дӯстон медорум, ма кор дорум, меҳмон дорум, шум оддӣ хай дар хона, вақт надорум дига дар эфир даромаданда. Майли хай, апаҷон, дар паноҳи. Майлаш, хоҳарҷон, хуш омадӣ. Ма боз омадам. Хуш омадӣ, Нигора Ҳамроева. Суратча як соб дамон, гап нест. Апаҷон, як дукончаи тортпазӣ кун, зур мешавад. Оҳиста оҳиста одам мегирен, калонтар мешавад ҷои кора. Вай дар шароит дар кора, додарҷон. Чизои тортпазӣ дар кора, як сета духовка дар кора. Короче, ҳама чи дар кора. Ҳама каса дар амони Худованд, Худованд ҳаматона нигаҳбон бошад, мега мардуми заҳматкаши Ютуб, апаи дили беозор. Меарза ба 500 сомонира. Машалло, иқа хушту кадестен. Ман боз омадам. Хуш омадӣ. Бирам, а? Салом алейк, Манижаҷон. Искан Саидшарипов, хуш омадӣ. Дар ҳаққум дуогӯ бошед, ки манам соз шавам. Хуш омадед, дӯстони азиз. Ина язнатон хонда мегирам, ман мерам намози аср мехонам, бо язнатон мехонам. Чӣ накардаста? Ҳама кас хуш омад. Ассалому алайкум, апа Дилноза, бобокалон, ва алайкум ассалом. Мо заҳмат кашем, холаҷон. Хуш омадед, дӯстони азиз. Ман ин торт ороиш додастам кам-кам. Касе нав омадига лайкҳоро монед. Лайкҳо чанд шуд дига? Лайк 84 та, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Чисто по-братски. 219 обуна шудам. Дӯстони азиз, хай касе нахондум, бахшиш, Манижа асрхонӣ рафт. Ма ҳамин торт ороиш додастам. Камтарак занитун. Касе нав омадига, дӯстони азиз, лайкҳоро бимонед. 86-ум лайк Али Умар. Гап нест, ҳазор раҳмат, хоҳар. Торт аҷоиб. Отменят от манам торт пухтестам. Дӯстони азиз, касе нав омада, хуш омадед, лайкҳоро монед. Манижа оли асрхонӣ рафтага, оли меояд, дӯстони азиз. Маҳина Гулимова. Дӯстони азиз, хуш омадед. Ама касе нав омадагиай, лайкҳоро монед. Инам боло ссылка закрепить кардагиай, ссылкаи як хоҳарчай Зарина ном дорад. Касе обуна нест, будроед обуна шавед. Видеои аҷоибот мепартояд. Хай видеои калта-калта ине ки понятно, ай бораи зиндагиай да. Апаи Манижа, ман буромада аз асар даромадастем, ки реклама тамошо карда ба шумо фоида шавад, гуфта. Али Саидов, ҳазор раҳмат. Реклама додаста ҳами эфир? О, ака рекламу дора. Ай, дӯстони азиз, раҳмат барои дастгириётон. Немоли манҷа асршо бихону мера. Боқитон чақчақ мекунам. Ҳеҷ гап не, акай Солеҳ, ҳо реклама додестай. Ассалому алайкум, апаи Манижа, торти ба модарҷони ман тайёр кардагиатон беҳад бомазза. Ҳазор раҳмат. Дӯстони азиз, тортошон заказ кунед, дастгиришон кунед, пушаймон намешавед. Умар 9090. Саломат бошӣ, хоҳарҷон. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Лайкҳоро монед. Ай боло гузашта чақчақ кардан бигиред, оли Манижа меояд. Манижа аср хондестай. Хай, ку чӣ бемазагӣ дора, ака ҳами бисквит, бисквит, хай, ба фикрам бисёртарги одамо медонанд чӣ хела бисквит, баъд кремои байнуш чи ай охи, қаймоқ ай, инаи крем болош шеф ай, ён бомазаам. Неки маза ай инаи крем прем даку, ҳам қаймоқш бисёр маъқул да. Акаҷон, тортпазӣ моҳир будед, дастотон дардам набинад. Али Саидов, ҳазор раҳмат. Ман торт пухт наметавонам, ин ҳами ки Манижа ҳами бисквиту чиҳоша мепаза, ҳамаш тайёр мекунад, ба ҳаминам хеле кам кам қазиқи гулдозӣ меояд. Дӯстони азиз, касе навом дига лайкҳоро монед. Касе канал дора, поделиться кунад, сообщество монед. Оли торт мон тайёр шава, иншолло савдо мемонем. Хай кун. Ассалому алайкум, созен хубен ҳама каса. Собит Сабиров, ва алайкум вассалом, шукронаи Аллоҳ соз. Ай шумо пурсем, созе, саломатӣ хубай. Манижаи навоз меояд, намозшо бихонам меояд асла. Ассалому алайкум. Салом, торт барои заказай софи не. Торт намҷо барои фурӯшиай. Касе агар харидор бошад, нархуш примерно 420 сомонай, бо дар пештон ҳам 400 боло ай да охе. Дар пештон бо бар мекашем. Кори хуб ба як мард 40 ҳунар кам мегӯянд. Раҳмат, дастотон дарда набинад, апаи Манижа. И торт чанд сумай? Торт ҳозирашта 420 сомон кашидем шай, оли бо оро додестем охи. Бо дар пештон чӣ мекунем? Бар мекашем. Чанд қеброя. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз, як бори дигар. Фариза чӣ хел соз шуда? Апай мавҷуда, хуш омадед. Шукронаи Худо, Фариза созай. Дӯстони азиз, кадоме лайк мондагӣ неста, лайк гуфта лайк сад кунед. Нина дур меши. Чинам дура? Асала? Асала. Асалам бир ба пакет аст инҷа. Овардагим ку. Ҳам хеле мишок? Ҳам мишок. Офарин, ин торт хушрӯ, ореховый торт. Орех доран чи? Орех инам болош ҳамаш орех кадестам ку. Чикор мекунӣ? Дальше кунам чикор? Бро намози аср бихун. Метавонӣ бо вайрон накунӣ? Чикор кардан даркор? Инам хеле давом додан даркор. Куҷоша? Поёнаша? Хуб, тиятша хел мекунам. Не, чӣ бо поёнаш ба чӣ меса? Ман намедонам, хуб, тиятша хел мекунам. Хона хондан девори аслан. Каселе блок чи? Не, супер, чита чиқдам. Салом, ТЖ, не намешавад бо ҷону дил. Ҳасан Ҳусен, хуш омадӣ. Ой, апай кияй? Не, пеши ипразем. Салом алейк, дар ягон курси тортпазӣ хонден ё худомӯз? Рухсора Тағоймуродова, худомӯз. Торт девнара ку хӯродорош пайдо шуд? Харидорш пайдо шуд? Не, не, манижа торта вайрон накун. Не, вайрон намекунам, чақаш намешам. Дӯстони азиз, ман хай аср ма хонда биём. Чанд лайк шуд? Лайк, лайк 98-та. Садта нашуда? Лайка бумонед, Умар, хуш омадӣ, ТЖ. Назан меёр. Чӣ буга ба охи бечори гудак? Ё буга тамому. Красавица кияи? Э, на телефон чипа накунӣ бо. Ту красавица ки мешӣ? Ба чӣ ту телефон чаш гуфта, чаш меша? Нигоҳ кузана. Ҳама каса хуш омадед, ман мепазам. Салом, дастатон дарда набинани аз на. Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Пухтупазои Сумайё обуна шудам, обуна бошавед мегӯяд. Нам хеле майдоша, майда набошку, майда мекунӣ. Намҷоро пур кардан мегирӣ. Понимаешь, ты русский языком понимаешь? Владеешь русским языком, нет? Да, всё, я понимаю. И торта ё қаср? Қаср. Типа қаср не ки торта. Ассалому алайкум из Москва. Ва алайкум басалом. Из Таджикистана. Мастура, хуш омадӣ. Я же пропускать крикну. Не знаю. Что ты хотела? Раҳмат, саломат бошед, иншаллоҳ, омин, омин. Мада 20 числа дар кора чӣ хеле заказ кунем торт мо ай харибӣ. Ай ғарибӣ. Харибӣ намесаги. Насиб боша, Худованд насиб карда боша, мерам Тоҷикистон. Садои дил номеромон ҳама ҷода ҳастай. Ҳозир бо менависим номерора скрин ку. Салом алейк, Париноз, хуш омадӣ. Закрепит ку, касе торт заказ кунад. Париноз, шукронаи Худо созем. Ина дӯстони азиз, номер менависам. Чӣ поён намешавад? Чӣ поён намешавад? Не, поён кунам намешавад. Намешавад, хуб намесам. Ҷош мегирад. Дидасти? Майда майда. Куҷош безел? Чиба? Куҷош безел? Хай намҷош нахал каҷало омад. Ман ҳам хеле мекунам. Чӣ хуб бикунам. Ин намира? Хай накунам боша агана. Ин нав навистодам куҷош навистагим буд. Чормағз қати пистай, бале Ҳадисахон Ҷураева. Шумо да омад Манижа раҳма торти грецкий арахи фисташкови ҳамуқа бамаззаҳай ки пари кулуҷ надорем. Зарина медонӣ ку якшанбе имрӯз рӯзи тозагӣ. 358 88 04. Че 358? WhatsApp номерои Тоҷикистон боша. 902. Номерот намедонӣ? Номеро намедонам чӣ хеле азад кардӣ. 3 9 35 3 8 04. Хуш омадед дӯстони азиз, як бори ва рӯзи якшанбе уборка. Салому бонувони азиз, Асиябону хуш омадӣ, Умарпуро раҳмати калон. Кор дар Фаберлик хонашино нависед. Пари фасон карда духира шапида омад. Ман насиб боша 20 числа заказ мекунам то на ина закрепить кардам номер каседа ки дар корай торт. Биё, бухи, дер шуд. Апай Манижа креми торта мегуфтен. Креми дурунаш қаймоқ, креми инаи гирдош, креми шеф. Салом бехабар духтарчаи ма зер кард спонсировать шуд. Чӣ хел бурон? Спонсировать шуд? Эвай карта закрепить накардагӣ боши чиз залал надорад. Як бор дига буҷиқ ба фикрам отписаться мешӣ. Салом Нодирова Валиде, хуш омадӣ валикат ба салом. Апа торти мевагира чанд када фурӯхтен? Торти мевагира қити бурданаш 400 сум буд. Ҳам чанд кило буронда буд охир намедонам дар хотирам нест. 2000 рубл қити 2600 гузаронда буд. Чанд меша? Намеша. 400 сомон. 400 сомон гузаронда буд бурдакча. Зарина хит кади. Бӯи духиёд омад. Зарина ман канал надорам ку. Хуш омадед дӯстон, биё бухез. Биё акоам торту безев намекунам, безев ҳам шуд, аммо мебахшам. Не, чиқа нашавам набошам. Биё безев намекунам, акум. Набош чиқа наш. Соз шудаге, дард накардестай, давида гаштай. Фақат ки паҳрез гуфтагиам, иша уша мехӯрам мегам, мумкин нестай. Исфан валикат ба салом апа созем хубан шукронаи худо соз. Мумкин нестай меги гардан шикач кардаме, Худованд нигаҳбон боша. Раҳмат апаҷон, дастакотон дарда набина. Раҳмат Рухмина. Нигоҳ кохи занак. Биё бихи бихи акур чанд рӯз нигоҳ кардам ест агар нафурӯшем. Нафурӯшем майра қоқ карда кухни мемонам. Дӯстони азизе, агар ами чӣ боша бихаред. И тамом апеш тор намеёй пеш мо. Сози апа шукронаи худо соз. Хуштоманҷон торта нахаридан ози ҳозир торта нафурӯхтем, ой дар фурӯши асосӣ намондем. Ҳозир иншоалло ки мехаранд. Ма хеле майда кунам набошам ки. Ҳо майда ку нарас вайрон наку. Дӯстони азиз нигоҳ кунед, тамом дан вайрон накун, ҳама расво накунад. Акай Рустам хуш омадӣ ва алайкум ба салом. Кулиш э вой и торта бинана ням-ням хушрӯ. Апаҷон ҳамаи шоколада ба чӣ об мекунем фаҳмон формада. Дар болои ҳавр об мекунем, баъд дар форма мерезем, менависем. Нишон додагиам ҳамаша ку. Язна оро додестай чи? Не, ман оро додестам ай куҷо? Ки? Чӣ дурӯғ мегӣ? Буру буру Дурӯғ мегӯ охи. Ман набуранда дурӯғ мегӣ. Девона кори маро дар хуш оформить кардаста. Шукронаи худо созем. Хуш омадед дӯстони азиз, ами силкотона камтара камтар монед чун об набишавед дар дигари. Чанд сумай и торт? 420 сомон. Кило кадем, килошкатиам қабур омад 420 сомонак. Кадоме туҳфа кардани падар, модар, бародар, хоҳар, марҳамат. Салом таҷе, саломат бошед. 26 нафар шудам, мегӯяд акаи Рустам. Если честно, не очень-то красиво торт. Раҳмати калон, Фатима. Ҳар инсон ҳар хел вкус дора. Хай, шумо да некрасиво боша, некрасиво. Муҳаммадамин Холов. Кам чанд сумай? Чанд сумай бигем, и торт ба шуморо ба сума мада бесума. Хай, ман қичормағзоро майда кунам, ба миёя худаш мекунам. Ҳама каса хуш омадед, мегӯяд акаи Рустам. Хуш омадед, дӯстони азиз. Ҳама каса лайкҳоро зер кунед, то ки лайкҳо 1000 бишавад. Я ноли дигам. Беҳтарин торт, апаҷон. Торти беҳтарин, апаи Манижа. Раҳмат. Пухтупази Сумая, ман обуна шумода. Торти зур. Раҳмат, ҷони Рустам. Хуш омадед. Ира ҳамо орехҳои болош ба маззаи. Ҳамо орехҳои болош қати пистош басай бугӯ. Салом, Инстаграм тиҷеке, хуш омадӣ. Ваалайкум ба салом. Ваалайкум ба салом. Хушбахт шавед, ин қадар оилаи нағз, шавҳари беҳтарин. Раҳмат. Ваалайкум салом, мега Инстаграм, хуш омадӣ. Ядигарита нигоҳ накунед, ядигарита тез тез заг обуна шавед, завқ меша. Хуш бошед, апаи Зарина. Салом, Фирӯза Тоирова. Ваалайкум ба салом. Хуш омадед. Дар таги ҳар кадомаш коғаз мемонед ё болои кремда мемонед? Бахтовар, дар таги ҳар яташ коғаз намемонем, дар таги ҳар яташ крем мешакем. Мешава. Раҳмат, акаи Рустам, худатсозӣ. Ассалому алайкум. Созен, апаҷон, маленькая, хуш омадӣ. Ваалайкум ба салом. Шукронаи худо соз. Салом, Анижка, и торти хушрӯҳу фурӯшӣ ҳай? Россия, Москва. Ваалайкум ба салом. Бале, торти фурӯшӣ ҳай. Салом, апаи Манижа, торт ранги худат хушрӯ. Ман зан бояд на чизе нага. Салом, Робия, умна шудам. Апаи Манижа, и торт язна хушрӯ омадестай ку? Бале, Ёсамин. Салом. Аз шаҳри Москва ҳавас ма овардитон. Ина шудам, Робия. Апашка, як кулуш битоя, обуна бошам подписчикота. Инстаграм тиҷа, акай Расули Расул додари. Софа тиҷе, ваалайкум ба салом, хуш омадӣ. Аллоҳ бузург аст. Чанд сум ҳаст? Ягон 5000 рубл ҳаст? Не, 5000 рубл айкаҷо 300 меша? Не, 300 ам намеша, озбе. 3000 рубл меша, намеша, намеша. Короче, 420 сомонии тоҷикӣ. Ҳисоб кунед худтон. Ёсамин, ман миҷаём. Салом, Анижа, созен, хубем. Парвина Саидова, хуш омадӣ. Шукронаи худо соз. Торт некрасиво, даже никаких денег не стоит. Суфиддин Улмасов, майли охи. Ба чӣ кор кунем? Нахар ту, барои туро нестай. Суфиниддин. Завтра кунам ку пари рафти говҷӯшӣ. Майла ҷоно, марам тамошо карда местам, нема Комрон. Ноли мерам. Беҳтарин ҷон. Куҷо ден апаҷони ма, дар Тоҷикистон или Россия ден? Дар Тоҷикистони, маленькая. Апай Манижа, духтартон соз шид? Шукронаи худо, созай, хеле созай. Аму лечение ша гирифтем, кадестемша. Салом, Тоҷикистон обуна шудам, мега Ҳумайро. Ҳа, биёед тез. Зарина, як савол, фақат честный ҷавоб те, мега. 2800 рубл меша, агар курс 150 кунӣ ҳисоб. Сабр гап нестай, хута хайқа нигоҳ мекуна, авай гушнай, барои аму хеле мега, оли бити мехӯра. Торт беҳтарана, и хеле нагем, бечора меҳнат мекуна. Шумо аввал як бор кунен, азобша кашен, баъд мефаҳмед. Чанд пул расход карден ҳами торт ба? И торта беҳисоб, ҳамо пули худша мебурора, ба фикрам, ҳамун сару нуг мешада. Чӣ ба мара ҳама мега пари одам шидай? Ами ма чӣ хел будум аку? Чия некрасиве? Ами торт некрасиве, мега. Россияда будум, ҳама эфиротон медуромадам. Ки гуфтеста? Во, омад шефи торт, маленька як зай. Ягон ҷош ҷазир накардӣ? Э, нарасидам даже торта. Точно? Ни красиво, не стоит ни на деньги, ни на какой деньги не стоит. Чори накардиша? Кадакша, сабр. Соз кардӣ. Сабр, хоҳарҷон, ҳам хеле мурғоро ҳам сразу ҳам Урӯз ҳечон дуромаде, рӯи кадам бигир. Урӯз дуромаде, ключгирӣ мурғхона чунон мурғо бисёр, гуфтум, бо напаранд. Во, и париноз нигоҳ, акаи солеи зан калон соза. Э, ҳазор раҳмат, хоҳарҷон, ҳазор раҳмати калон, исбе. Ина шикамондам онрта. Молодец, ёфт. Гуфти Фариза, ки красавица. Во. Зарина, честно бугу, мега. Э, молодец. Алиева, Алиева, во алейкум басалом. Перчатка шарадуш бурум устора. Зан калон гуфти, зан Апаҷон, бо тарсам. Дастотон гулай, беҳад торт хушрӯ мекунед. София, ма фақат бисквитош тайёр кардам, миро язнат кардестай. Торда гап нестай, апаҷон, касе да маъқул нестай, тамошо накунеда. Дар ҳама ҷо бахил будай, тоба. Торт баям бахили аҷоиб. Фариза созши, Э, ҳозир- худо созе. Ҳозир ко и перчаткаи калон овардани. Ҳозир Фарид ко бе- то ҳам туалет ҳам дуре, то туалет ҳам бахилӣ мекунам. Э, бе ҳам перчатки нав дастон шуштугӣ мекунам перчатки. Акай Солеҳ қоили, а? Салом, ҳамсинф, пешравӣ мехоҳам. Дастатон дарда набинад. Хуш омадӣ, ҳамсинф. Сози хубӣ. Лайк сад шид. Мама, чӯ каде? Салом, апай Манижаҳо. Килои торт чанд сумай? Сафита 2020, килои торт 70 сомонӣ, 110 шид. Зарина, жду, илтимос, айби мара бугӯ. Во. Кӣ мега торта ҳарчи бигем, ай? Уже рафт. Сабр. Салом, апай Манижа, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Кондитера дар кор кардагими шумоҳо? Не, Муҳаммад Судайс, не, кор накардагим. Фақат ман эфири шуморо ждать мекунам. Раҳмат, салом. Салом, салом. Нигоҳ, салом, салом навистай. Номуш салом, салом. Номуш саломай, салом навистай. Чӣ бугум шаку? Ва алейкум салом, салом бугумша. Чӣ бугумша? Нам хеле бугу. Апай Манижа, чӣ ба Ҷураева нагуфтестен имрӯз? Ҷураев. Чун вай як моҳ гузашта, ӯ сол буд Ҷураев. Мегум шо, чӯ Ҷураев намегум. Амина а, ва алейкум ба салом, хуш омадед. На. Мусулманка, мама таҷичка, на, шумо эфир сар надода буде? Робия, ягон рӯз эфири мо хонӣ кунен, канали шумо мешавад. Торт заказай, не фурӯшӣ, чӣ да зиқӣ? Тоба, ҳами тортам кундош пайдо кардиянд. 70 бало дар сарат омад. Кундош. Салом алейк, Зулфия. Ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Апай Манижа, ма дар Россия кондитер кушоданиюм. Ами торт книра ёд метиен, только честно бигем. Мара буги мара буги кор да бигири ёд метием. Интернет-магазин одежда, вот ключ. Охи мо ҳама чизе ҳамун ма худум чанд қа метавонам нишон додестам. Ма ку худум холи опытный профессионал нестам охе. Ай рӯзе Манижа Ҷураева шид бечора акай соле торт пухтеса. Рост мегӯям, касе беза. Апай Манижа, я племянницу удочерила, теперь очень счастливая. Ва? Гап нест айтаку Паринот. Худо умри дароз битеша. Ба барои савай мара гусоди зан калон. Салом алейк Матиҷон. Ва алейкум ба салом, хуш омад. Ҳами хели торт чанд сум? Салом. Ин ҳам 420 сомон. Шарифҷон, ва алейкум ба салом. 420 сомон, 430 сомон, короче, 400 сомон зиёдтар. Ма обуна шидим, шуморам бишен охе. Меҳрона мада шиди мега Инстаграм. Сабр сабрин, ва алейкум ба салом, раҳмат. Лайкотона бумонед, бо рафтантона гирифта наред. Монед беста. Занкалонӣ не, ҳурмати эҳтиром ай ду тараф. Занкалон нест яка, дили янгара ёб главный. Имрӯз влог нест, Аллоҳ бузург аст. Ба фикрам аст ягон чи. Инстаграм шидум мега, салом шидум та. 113 лайк. Ва бачаам Париноз лайка намондае. Фарзандо созан, шукронаи Худо созан. Фатима из Россия, ассалому алайкум, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Меҳрона теҷа обуна шудам. Обуна шавед мегад. Мустафо ака и торт ба фикрам я се соат майда майда дона мечинӣ чӣ? Ҳо, вай будагиай. Ко Мустафа? Мустафа Добрый, намедонам. Рост мегӯ Юсуф, шӯхӣ мекунем ака. Устоклет, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ додар. Сози хубӣ? Ман автоматически хуш омадам. О, вай худот будагӣ. Салом, оилам эфира СС оли нав шида эфир оли нав ҷои завқ булуш майда майда кох чикор кардеси? Майда майда кунам. Оҳо. Хай намегирам. Занак ҷанҷол наку. Груби метоа. Байни мардум мар шарманда наку, ҷанҷол наку. Ин ёро мегирам, ин хеле. Ака ман фаҳмидам худум Юсуф дили янгар ё маънои дальше шума худам фаҳмидам уже. Советҳои худам медонам. И торт под заказ, не и торт под фурӯш. Акай Манижа сири ҳурматкунӣ акай Солеҳа бугӯ, ҳеҷ кас нафаҳмад. Ҳоз ба менависем та. Кӣ пурсида ба менависиша? Париноз. Устоклет апай ҳунар хубе. Шукронаи Худо мо ҳам созем додарҷон. Интернет магазин обуна шуда мега. Вы для себя готовите торт? Не, для фруктогонский. Для продаж. Ма чӣ гуфтум? Ки? Париноз акай Манижа гуфт. Фариза соз шид, шукронаи Худо созе. Канали чӣ дора? Салом тиҷе Фотима. Акай Манижа. Париноз ягон секрет надора, просто дили шуру хушрӯ ёфтан дар кор дига. Манижабону мехаранд тортона. Амина мехаранд тортона. Чун бихаранд, мехаранд, нахаранд, намехаранд. Нахаранд, бо бо мехаранд. Робия, я давно с вами мегад. Робия. Оз ай та ай поён сар намекунӣ ки ҷои осон шикада. Ака усн шугалагилдоку акай соле шухенда. Дӯстони азиз, дигар то обуна шавед, ай шумо ҳеҷ намера обуна шидан и ягон чанд сум буда и торт 420 сомонӣ. Мая нигоҳум басайша барои ҳурматкунишу не ки хеле ҳунаро надорав. Хай ёд битеш охи остоста. Э мама, ко ами Россияда бошум ку вообще. Ма барои савай ами худош дору кардам местам тезтар баҳор шав бурам гуфта. Афсӯс нестим Тоҷикистонда. Иқа торти зури приятный метова. Устоклен мега. Салом созен апа, валикат ба салом Гулия. Ҳамунҷо ҳам боши бихар меовем ҷо одам мехӯрдагӣ. Устоклет. Пари мандарина ба пучоқш хӯрдум ай сарӯз. Апаи Манижа нархашро калон карда нависен. Дар куҷо? Робия, Худованд кушоиши кортона диҳад, барори кор шумо дар раҳмат Амина. Торт қиматтар. Зарина, ту кадом рӯз хита мекушӣ барои машина? Акай Рустам, торта ба янгама намехарен? Хоҳарҷон, ҳамеша сарбаланд бошед, ҷианаки мара Алло нигаҳбон боша. Ман зан ҳастам. Раҳмат. Вы сейчас в России? Не, мо дар Тоҷикистонем, Фатима. Э акамон хела асаби ором доштаи, майда майда короша бинед. Акай Соле, ман харидагишта не хӯрданашта ҳавас дорум. Хариданаш не хӯрданашта ҳавас дорӣ. Акай Расул Ранги худам будӣ. Чум акай Расул куҷо шед? Ассалому алайкум, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Апай мусулманка зодрӯзаш ки омад мехарам. Ёсаминҷон буд Душанбе да Душанбе. Салом апа, и торт заказа ё фурӯшда? Фурӯшда. Ва алайкум ассалом, фурӯшда. Не, мо дар Тоҷикистон. Ман пасудашо миштавас дорам. Гап нест, ами барвақттарак намеги пасудоша намешуштем. Ир саҳарӣ када будем пасудоша шуштум, оли як бор дига пасудомоно нашуштем. Инам боқӣ мондаша. Иқа торти фасон дорен. Раҳмат. Мехариша? Акай Рустам, ҳози харен дилша хирсанд кунен охи. Апай Манижа, дар шаҳри Москва мешудид, худам мехаридам. А, Фирӯза. Как погода сейчас? Снег не било ещё? Бугу. Снег нет, вообще снега нету. Как после, ну перед Новым годом один раз снег был, там 2 дня лежал снег. А после этого снега нету. Сейчас солнечный день. Солнце сияет везде. Зарина, коммента навис, илтимос, ман ислоҳ бошавам. Ҳоло торт ба кор накардай олӣ. Париноз, дар ҷои ма бошум, баъди хӯрданам пасудаҳо аз шуштагӣ да тозатар мешаванд. Ман хеле кор дар сари вайрон мешавад, ба қаҳрм кунад, донагиҳоша ҳамаша мехӯрмам. Ҳо, ман аки хеле ба фирҷан намекунам, ман мегирам шпател кади тап тап зади рафт. Я дона я дона мондаста, ман райнам хеле. Ман просто ку худам ҳам хеле кор да кайф мекунам. Кори оҳиста оҳиста асабом бояд чи. Ак фаҳмидум, гап нестай. Можно и по-таджикски, я понимаю, а писать не могу с ошибкой. А я наоборот. Ҳама чиз наоборот айма. Русирам чалапала нависта мешавад, чалапала. Кори ҳам мелчиреку, инам хеле кори майдара. Нағз мебинам, асабом иқак ором мешавам хеле корро кунам. А так ҳам газила, газиле аст. Гизела аз натонай ку? Ай каҳ кӯҳ месозад. Як гизела шава, як дод мезанад, тамом. Гудакормаш тихи час мешавад. Музикаи медлени боша. Мондагӣ байнам хеле кор карда бестум хападамак. Устокилет айномуд маълум ай ки баъди хӯрдана чандта пишак сер меша, бо як пишаки дига ай гирди лават сер меша. Париноза. Париноза амро бомбит кардаста. Бояд шумо ювелир мешиден ака. Фаҳмидӣ? Ювелир шудагиам ку, на я тарошидагиам ку, Фариза. Красавица. Я каждый год приезжаю в Таджикистан с летом, быстро научилась говорить, а вот писать проблема. О, тоҷикӣ осонай гап задан. Навистанаш ҳамон қиин нест, осонай, не ки мами русӣ беҳад қиинайда. Сообщение мая бо зангула шавед салом. Мусулманка мама раҳмат барои обуна пари моҳ куҷодай? И акамон кайф дошта. Салом беҳтарин торди аз на даста дарданам. Не хато кардӣ, ма чунон мехӯрам ки баъди ма пашаҳо ҳам гурусна мемонанд. Айша теҷа ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Самира Самирчик ду духтабано соз шида паш шукронаи худо созай. Куҷо ду мегардӣ хеле наметовӣ? Бо чӣ ороиш кардесен торта нав дидум. Алайкум салом. Апай Манижа рецептча мепартофтӣ нағз мешуд, бемалол бошад, гап нестай. Русский язык да очень сложный, таджикский очень лёгкий да. Устоклет. Аиша хуш омадӣ. Мама Осия хуш омадӣ. Бале дер кардӣ. Аиша хуш омадӣ. Куҷо дер кардӣ? Нав дуюм этаж сар. Салом ба Тоҷикистон аз Москва. Роҳгузар мусофирбача хуш омадӣ. Раҳмат калит мара гирифтем ку. Хай и аз натона буги агар дер накарда гет барое ки агар и як торт оли нав дар 1,5 саат қариб 2 саат нав боло шишидай. Ҳоли 2 саати дига поёнош меша. Иша меша, баъд 2 саати дига иша ва ман рафтам. Биё мо чормағзошо монда мегирим айсо. Не. Ма агар эфиртам ҷамъ кунем, ма худам мемонам оҳиста оҳиста. Апай Робия сози хуби кӯдако соза. Я музика торт сетажа. Музикаи ту гӯшҳомо харошта рафтеста. Якай солеҳа янгам дар пешай барои ҳамо асабош оромай. Анаҳа, мо ранги шумо пашадор нестем дия. Ҷамъият ҷамъ ку а мондаҳо тортпазӣ. Раҳмат. Торта арзонтар намеша? Гулия. Чанд сум бугем ако? Ҳеҷ не апаҷон шавҳармкати магазин рафта будем харид кунӣ нав омадам дуромадам. А шавҳар чӣ хела шавҳар? Гап гапи шавҳара. Ҳурмат иззат дар ҷошаямаш. Устоклет клапиё эфира лағат кард. Салом беҳтарин тор дастотон дарда накунай аз намуллоҳ. Раҳмати калон. Ҳазор раҳмат апаҷон. Апаи Манижа шумо ай дидан ҳавасам омад. Шумо надидама ҳавас омад. Раҳмати калон. Куҷо дидиан тура? Худто дар ки нишон дода? Ҳар думона. Шумоён обзай. Бо мехоҳам туро дида овоз. Ҳамин марам русиро намедонам, хушрӯ ардараш када гап мезанам. Гап нестай. Апа обуна шудам теҷа блюда. Гап нестай. Ман ози обуна мешам интернет магазина дежда. Ако торта фасон кара содиян. Зурку ёд додести апаҳо. Акай соле ба чӣ ороиш кадести? Короче, байна хеле писта, ина писта. Писта, писта знаешь, да? Фисташка. Мағзи фисташка, мағзи чормағз. Оригинал. Оригинал. Баъд инаи асали Илҳом. Ва. Касе дар группаи кори Фаберлик добавить кард. Торта ноҳияи Конибодом қишлоқи Лоҳутива бурда метен? Раҳпулиша битае чӣ ба не? Раҳпулиша битае Ленобод мебарам, фарқш неста. Торта фасониша бинен. Не, рашк надора, як якам хеле шӯхӣ мекунад дӯстоне. Хай рашк дора. Уқа ку надора, не дора о. Бо ак шумода надора. Асали сари хосор боша. Асали сари хосор боша. Асали Илҳом. Для торта продукты дорогие, тем более в Таджикистане. Это труд. Низко не ставьте цену, я всегда смотрю ваш канал. Давно подписана, но не пишу. У вас красивые тортики, вы молодцы. Раҳмати калон, Фотима. Ма русиро бихонам, хеле ҳама чиро аралаш мекунам, барои вай ба дури дил мехонам. Баъд ҷавоб метем. И Шарифҷон ки ҳамқишлоқи мо будай. Фаризаҷони ширинча чӣ хел апаҷон, шукронаи худо созай. Вай ҳамун мағзора да асал будозум, язнатонда тем ранги шумо серчуҷа буд. Арзанда ҳай апа, ба уқа расходову зебогиш. Ҳо гаштем ҳамун насиҳати худат гӯш када апае. Ҳар вақт ягон ҷо мебурд, мегуфтум ақиб да бишинум, ирӯз да пеш шинондум, дарма ҳуй кадаям, хандам гирифт. Самира Самирчик. Воҳ, Конибодом, Конибодом ба ҳаст ку шириниҳои Тоҷикистон. Ваалайкум салом, хуш омадед пари. Э ҳама дер кардум ко Сумая. Ҳеҷ кас обуна намешавад. Сурудҳои эронӣ. Ваалайкум ба салом, хуш. И торт чанд? И торт сеэтажа 420 сомон шид. Ваалайкум ба салом. Зарина, нав завтрак кардӣ, уже хоб будиш. Торт чанд килогияй? Торт чанд кило бурмад? 4 кило? Какой 4 кило? 5 кило. 5 кило. Айлохути. Раҳмат, ключ метен. Сколько сейчас стоит орехи? Орехи, фисташка от 85 сомон, от 85 сомони начинается до 150. Чормағз? А грецкий орех и чанд сум буд? 120 сум буд, ман намедонам. Неми мағзуш. А, мағзуш? Не, не, вот так очищен, да, 70 сомони. Э, апа хайрат гуфти мурғ зур пухт. О, вай натарсан ифахон, гап нест шумо да задем бо маза неки. Эй, Фариза, чормағз мумкин? Да танаш не. О, да танаш кадом нав хестимай хоб бухора. Акаҷон қандота зане машалло 5 кило торт, 1 кило мағзу мавиз. Язна дорем ё не оли? Э тортум форид. Ва иқа торти хушрӯ бо иқа мағз чағз чанд сум боша барои тӯи заказ кардан? Султон Давлатёров не, Султон Давлатёров ира барои тӯям заказ накардиянд, ира мо хумон кардесем, ҳаминҷа мефурӯшем. Апаҷон Манижа, як кусок те бухӯрум, торт хӯрам нестуму сарам дар кардост, обуна намешаванд. Кай Конибодом ки? Гап нест, агар дода бишава, амира тақсим мекунем, ҳаминҷа ҳамата метиҳем як кусок, як кусок. Зарина буд ё вообще набуд? Дорогой для Таджикистана, но если перевести на российский рубль, недорого. Бале, рост гуфтед. Охи, российский рубль, Россия зарплаташ дига иҷа. Зарплата. Раҳмат, Сумая. Буд испарит шуд. Бурлет? Я писта мехӯрам, гуфта истода. Мумкин нест айта. Вале мехӯри бо касал меши, бо шавхона мери, баъд бо укол мекунему, инами балниса бо балниса мегардем. Ай худои то. Чормағзам мумкин нест. Ҳеҷ мумкин нест айда мағз. В кухне с мамой, ваалайкум ба салом. Чанд сомон мефурӯшен ша? Маша Зарипова. 420 сомонӣ. Ҳамиҷаем рафиқ Юсуфҷон. Хоҳарҷон ҳамеша сарбаланд бошед. Раҳмат Муҳаммадҷон. Ман худам мешудам, пиёда мерафтам. Ҳо ҳавл шуд осмон. Не, ягон бор торта вайрон кардагӣ намеоям пеши торт. Агар меган ки оча торти хумана ё барои заказ меган, мегаем заказ. А, меган дига наздики торт намеран. Акай солеи ҳозир дастма медурорам, торта ҷиғил мекунам. Бо париноз будиги сол. Зарина ждать кун, борон шид мерезам. Эбем дия дуто мағз битем. Ма инамиро бигӣ. Дигар Сумая, апаҷон чӣ ба хабар накарде? Ма сабшества мондум ку, саатҳои седа эфир сар мекунем гуфта. Беҳтарин дойнояка ёхи, машаллоҳ. Гуфтум ку сар мекунем, марҳамат, восточный торт аз дасти язнатон. Лайко сар чид? Лайко 120 шуд. Нав 120 шуд? Да, поэтому давай. Да, поэтому и говорю, дорого. Сейчас мука, масло, мела дорогие очень. А пенсия в Таджикистане у людей вообще смешная, на не прожить вообще нереально. Хай михела Фатима чи бо ватан ватана гуфта мегардем. Язнай мара ҳунароша би молодец, язна дизайнер коркне чи? И худаш дизайнера охи. Чи? Фасад чи чи? Фасад, доморо фасад мезанем. И доморо хушур мекунад барои ва ира хиёл дом кадаста. Фақат барои тортои сеэтажа мезанам. Барои вай торт сеэтажа мекунаи. И фасад чия? Инам хеле хай дӯстони азиз. Ҳамин реклама додаста ё ки не? Агар додаста бошад тамошо кунед дӯстони азиз, рекламаҳои видеомонро тамошо кунед вообще. Рекламаҳои чоткай буд. Вообще рекламаҳои зурай да. Салом беҳтарин лайка бигай ғарибо. Таҷфилм ва алайкум ба салом, раҳмат барои лайк. Фасадчик гуфти манижа. Фасадчик. Ҳо, реклама ҳаст. Хай бошад, дуромада буромада мегиред. Ман зан ҳастам, бениҳоят канали шумо мада маъқул. Зиқ боши канали шумо дуром хурсанд мером. Алло нигаҳбон боша. Раҳмат. Фаризачаи асалча. Ҳо, вай аму меоям ай торта кардагимон, сар кардагимон, ами майда чӯйдоа мағз мехӯрам. Мега вайда мумкин нест, тамоман натиед гуфтаган. Апаҷон и прямой эфирам мепартоен видеоша ки ай сар шавиш бинум. Бале, мепартоем, не ки ми пага мебурои, ҳозир намебурои шумода. Мода ҳастаю шумода намебурои, мода обработка мешава мебурои. Дар куҷоша реклама? Париноз агар дар Тоҷикистон боши, хумода реклама нест. Дӯстони азиз, ягон кас канал намефурӯшад, не Фатима мехаридай. Зарпармӣ шидай Фариза? Не, зарпармӣ нашидай. Мега ки ҷигараш кам, тараки хали размераш 1 сантиметр калон шидай. Мекем зарпармӣ нестай. Ай чизои сахт донагӣ, донагӣ барои қуртакош ангинош варем кадеге барои аму. Шавҳари марам домора фасад мезанад, не ки торта фасон карда наметонад. Али Саидов. Апаҷон, торт чанд сумай? Ма дизайнер хондагим охи. Торт 420 сомонӣ. Вақте эфир медурои реклама мешавад. Худ монда зилёни светофораи Тоҷикистонда. Бале, хумонде хали бухбигарда. Ба Тоҷикистон сех монда реклама нест, уса сех монда зилёни светофора. Гап нест, Сумая. Ҳоз бо видеоам мепартоем, насиб боша ягон видеои ҷунҷона. Начинка у вас какая? Начинка чай, дурунаш кремуш? Қаймоқ. Қаймоқ Файзи Расул. Қаймоқ Файзи Расул. Медонед, а? Апаҷон Фаризаҷона куҷош чанд сантиметр калон шуда гуфтен? Ҷигараш. Манижа дур омадум то реклама тамом мешавад ки эфиртон буд мешавад. Яхе реклама 45 минут метавад девона. Охаму 2 минут ё 3 минут тамошо кунед, баъд буд бизгаронед. Хай дӯстони азиз, ма бурам вазифаи хонагӣ. Майлаш хай гов гӯсфанд бузу буғзола рамра салом бугу. Да, поняла, сливки. Кулинарный рецепт. Чиро кадай ки хали чӣ каданш? Показать кунем? Чиро кадай? Парик ҷо Зарина хай навис ба мада. Апаҷон, эҳтиётш кунен, и ҷигар шӯхӣ нест. Аллоҳи меҳрубон шифои комилш диҳад. Бале. Апаҷон, ман канал ҳуй карданиям, чӣ хел кунам? Таҷфилм ана миш ман намедонам чӣ хел ҳуй мекунам, барое ки ман ягон чиш худам кардагӣ нестам, аммо видеорам худам намепартофтам, нами вақтҳои охир худам кам кам мепартом. Ҳамаша Фаридун мекард. Обод бошед, Худованд ҳамеша бо ҳам бошед, хоҳарҷон. Худованд дар зиндагии ҳамаи мусулмононро ранги зиндагии шумо гардонад. Омин, Зайнаб. Апаҷон, ба Худо мегум, сахт эҳтиёт кунед, Фаризаҷона, бо мегум ҷигар шӯхӣ нест. Бале, медонам хумам. Идоф омадам ключ тиен. Гап нестай, Зайнаб, омин. Лайкҳоро бумонед. Бо ки дад касодиан, а? Охи то и торта мекунӣ, одамо боз меран бачаву качашон хоб мекунанд, авқот павқотшон метиҳанд. Баромдову даромда мегирад, мо реклама шуда мегирад, как раз фоида нормал. Касе дар Россия буромада дуромада буромада дуромада песе. Бубурои 2 минут реклама тамошо кунед, бобдуре. Ви пари ту ключ надоштӣ то ҳозира. Ҳаво натешоз намера. Ключ мубтият ба мерам гуфта. Ина пари ноз ключта биги бабра. Некем лайкта гирифта набари бо. Касе лайк намондай лайкҳоро бигира. Э бумонда бигира мекун. Тамом кади охируш. Дуюмшам. Ҳол то тамом кунам хеле. Чормағзош эй пистош биза. Мераси писта? Нарасид бо аста писта. Мерасо хойнам нав ним шукид ду қатора кади. Мерасо мегум наме. Шумо ин қадар одами вақтхушен. Раҳмат. Худованд фаризаҳо хо дардша шифо диҳад. Омин. Иқа зиндагии ширин дорен. Дар иҷа ҳама акам инсони хубанд, ҳам апам беҳтаринам, беҳтариношам. Ба Худо мегум, и ҷои таъриф нест. Нигоҳ мекунӣ беҳтарин зане. Ҳар касам мисли шумо шида наметавонад. Раҳмат. Ин Париноз маро занкалон гуфт. Зеке гуфт. Шавҳартонам ин қадар одами нағз. Бале, яке торта нахаранд, Манижаҷон, чӣ корш мекунем? Бо ин қадар чӣ хел мехӯрем? Ҳамсоя дорем ку. Нахаранд, кусок кусок мефурӯшем. Айбанди тақсим мекунем, нимша мефурӯшем, нимша мехӯрем. Нахаранд, маҷбурӣ мефурӯшем. То нафурӯшем, эфир намекушем. Дӯстони азиз, дуюмшам писташа мондум. Ҳам пистош чормағз отличаться кадеста дам чи? Видно? Ой ғарибӣ, ой чуҷима, ай красавица. Хай нахаридан ду тақсим, се тақсим мекунем, мехаранд. Се тақсим. Хел омадаста чуҷа? Такой торт красивый, жалко и кушать будет. Ранги чо омадаста? Ранги ту ина. Ранги ту красавица. Дисай ки ранги ма торт красавица омаса. Фариза. И гапа надонохи. Апаҷон, чӣ хел кунам ки Фарика пурсем, мара ҳунари тортпазира дорам. Фарика биё бугӯ, ҳамҷа объяснить кун. Русиро мефаҳма? Ё ки номроро, нам номроро бите? Инами номерои боло WhatsApp ай ку. Ҳамуда баъд бинавис баъди эфир. Баъд мефаҳмонтон, агар русиро бифаҳмед. Хай нафаҳмед, баъд тоҷикӣ перевод мекуна язнатон. Иҷа занкалон нестанд, акам, акам инсони мефаҳмидагиянд. Айрӯи ҳурмат мешавад. Худованд ҳамеша ҳамин хел дастгири якдигар бошед. Омин. Маҳваша ки мае. А? Не, ҳози, не, ҳози ба менависа дар WhatsApp, ба чӣ мекунем? Кани як харидор буроен, чӣ рус нашавен? Харидоро як ба пеш. Нахаранд, магарам кати акам буромада дар таги домтон шинен я стакани. Ҳо. Як кусоки када мефурӯшем шуба. Пага бозори корвон мебарем. Худованд шифои комил ато фармояд. Духтарчаи ширинака лайк Екатеринбург мондем. Пешравӣ ба шумо, раҳмат. Иншалло мехаранша, то бегара намемона. Апаҷон, ин номерои Москваҳай ку чӣ хел дар Тоҷикистон ин номер кор мекунад? Нафаҳмидам ин номерора. Апа меге номерои ватсапа чӣ хел ака? Ҳаминро сохранить мекунӣ, ватсап мебурои, ватсапа мезанӣ, модо меои ватсапи российския. Номрои Россия мардакои морам ранги шавари шумо бошад. Иншалло ки мешавад. Манам нав якта бисквити калон пухтам барои писарчаҳом. Гап нест. Салом, созин, хубен? Ва алайкум басалом, хуш омади апай Зебунисо. Шукронаи Худо мо созем, худо сози, хуби бачаҳо созанд. Нигина Юсупова, салом апаҷон, созен, нағзен? Фаризаҷон, созтар шуд апаҷон, торт чанд сумай? Нигина Юсупова, ва алайкум басалом. Шукронаи Худо созай. Торт 420 сомон. 200 сум медоден, ман мегирифтум, хайр мекардум. Ки гуфтеста? Гулия. 200 сум те, 200 сум дига ят дигаш метан, худуш меша каса дига. Мо маҳсулотош ай 200 бисёр харидагием, чӣ хел меша? Ватсапи аз натона, не, ватсапи худум нест, барои ки ман чӣ хеле ки мегум, як бор ватсап мондагӣ будум, бисёр одамо нависам, барои мо намемонам. Ҳамира бинависед вақте ки манежа гуфтед, мада метиёй аз натон. Шукронаи Худо соза апай Зебунисо. Майлаш, ҳазор раҳмат апаҷон. Лайга Челябинский, раҳмат. Язна гап мети, торти зур. Азиза обуна шудам. Да иҷа расходуш ай 200 зиёдай. Чӣ? Расходуш, конечно, ай 200 зиёдай. Ҳами донагиша ма 75 сомон харидум, инаи асал 24 сомона. 24 чанд, 24 50, 24 60. Худуш 100 сомон беғарз ҳами бисквиту қаймоқу шеф 100 сомон харид кардем. Хуш омадӣ Имронҷон шо. Крайний случай, ами расходе кардем, ами меҳнате кардестем. Крайний случай, агар ки фурӯхтаам нашава ку, ма миллионам рафта боша, ин ами чуҷоам дометам, чуҷоам мехӯрам. Саҳари я ду саҳари завтракшон мехӯрам, бо як кусок я ҳамсояда, памсояда метем, авай худуш мештуғали. Ключ додум то напаҷон. Илоҳи Худованд шифои комил тия Фаризаҷонов, баъз зиқ будан. Иншааллоҳ, не арзонай, натиен, расходи торта бисёрай. Чӯба обуна намешед. Чанд местаи торт, Диловар? 420 сомонӣ. Ҳо апа, ман мегум ки расходуш ай 200 сум зиёд ғалтидагиай. Ман медонам апаҷон. У нас одноэтажный торт детям заказывали. Ва сеним, а у вас? Не, просто Фотима, просто у нас есть люди, которые просто не хотят покупать, поэтому вот цену, если говоришь 400 сомони, да, они сразу 200 сомони говорят. Если 100 сомони скажешь, они 50 сомони. На самом деле не хотят купить, ну, нет желания покупать. Имран, Имран, поэтому цены раз, как попало, так и говорят. Хуш омадед, маро закрепить кунед, хоҳарҷон. Имронҷон шоу, бумон ссылкатона. Апаҷон, Сония дар куҷост, ёрдам намета? Сония дар ӯ хона қития каш. Салом ба ҳама. Ва алайкум басалом. Маниж як гу ман ба обуна шавам. Дӯстони азиз, кадоме ки дар ҳамаи апай Зебунисо обуна нестанд, обуна шаванд. Беҳтарин канал доранд, беҳтарин инсон ҳастанд. Дастгирӣ кунед, пушаймон намешавед. Мустафа, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Мустафо ки? Мустафо як апа. Ма Мустафои киро гуфтест? Хопа, рафтестай ку. Не, ӯ Мустафо намода. Бурид хона, бурид. Бурид. Шумо бупазед торт. Дина папаш кухни харид овард тортона. Буда. Торт шумо ба маза меояд? Ёд бигиред, охо, чадам ки мепазад. Папа, маза хала. Миёд? Асал? Ҳо, асал меша. 300 сум намеша. Асал асал уйку. Не, не, намеша 300 суман. Асал уйку чӣ ку? Я ду қошуқ бите чуҷуда. Буре қошуқчотона нав бурда деду. Я пиёлам биёр, пиёла дехша мереза бигир. Бор аз ходша буген ҳамиқа қимата ки ҳози ҳама чи қимат шидагай. Ма яке мепазам торт барои шаварам кӯдаком як торчаи размери 22 мекунам, чанд сум мепара худаш я сливки 33% 60 сомона. Лагай Москва барои торти зебо, раҳмат. Има очаи Мустафа, ман медонам шумора. Мо тоҷико вақт пулам кам мешунем. 100 мегам, 50 мефаҳмем. Мустафа обуна шавед. Когда сами купите люди продукты и поймут, какой расход. Плюс работа, да? Зиндагӣ дар Олмон, хуш омадед. Не, не, ин точно намеша. Бозичотон намешавад. Язнара гап нест, апай манижа, язнара хушу нигоҳ кунед. Апаҷон, марам тортпазам. Чени шумо наметунам, ученик намегирен, илтимос. Вай. Охи мо ученик гирифтан да охали насиб мегирум ҳозирашта не. Хоҳарҷон, кош ки ҳамсоятон мешидам, торт мехӯрдам. Яке яке ма ҳамсоямонда торт мебарам. Не ки ҳамсоямон намедонанд ки мо торт мепазем. Ҳам надонам, шиги шумо хуба. Таҷфилм обуна шавед канали Иқа реклама кунед мара, хоҳарҷон, ҳама бисёр одам биёяд. Акаша бугу ё ки биё мерез. Биги хондаам ги. Акаша бугу ду қошуқча ба. Азоб метиҳам одама. Баъзе не чӣ гуфтӣ? Ту худ гудакита азоб надоди ё то учта? Да три чор торти яктаҷа калонтара хай нархи қариб 300 сомоне ки маззаш безебай. Ҳафакай домашняй. Бале. Салом алейк, мо дер кардем чи и торт барои чия мефаҳмонден? Алиҷон Алиев, и торт барои фурӯш, ва алейкум ба салом. Ҳози гӯяд я ученик дорум шиштай. Ой, на ученикам. Ма учитель шудаги. Фарик, один маленький ложка дай детям. Одну дай, один здесь есть. Манижа, биги ҳаму пистаҳоро ба даст резу да торт часпон. Ки гуфтеста? Апай Зарина. Инам хеле як бор писта биги бизан, як бор чормағз биги бизан. Девона, ту чӣ? Ай. Буреда ку, Фаризаҷон, илоҳи аз касал нашави, Худованд шифо диҳад. Омин, раҳмат, апаҷон. Азия Сибир шумо дар куҷо мегӯяд? Сумая. Там не натуральные продукты, поэтому магазин невкусный, магазины невкусный. Сабр, расскажите, как вы познакомились со своим мужем? Очень интересно. Сабр, мо дорем видео. Шиносои ман бо шаварам қисми 1-2. Ҳоли вай ҷианаки мо касал шидай кам-кам эркагӣ мекунад, ҷангаш накунед. Акаи Соле, охи азоб натен хитона. Чуба? Мести ята часпонду мега бизан рӯй ку бирава. Кайф шудам я. Чӣ? Рост шуд? Фаризаҷон, дигар донагӣ нахӯ ки чашмат мекунад. Доногӣ накӯ ки чашмат мекунад. Мада агар амир нахаранам ку, нахаранам. Инами ба дасти худам оро додагим, чом хӯрдагиш, анавай худуш милъон места. Милъон знаешь, да? Занаке и меҳнатҳои ман ҳамаш барои туай. Ҳами як даҳан, ҳами як кусока бурум дар даҳанат, инам хеле мормон гуфта барои ҳам меҳнат. Имран, Имран, Фаризаҷон сиҳат шид, апаҷон, ҳеҷ вақт сараша дарда набинад хоҳараки апаш. Шукронаи Худо хеле соз шудагай, халак сози созам бигем нашудагай, хеле соз шудагай. Доногӣ Фаризаро нишонат я чашми одам Мешиканад, тем более ино кӯдакчаяно. Апаҷон, дастатон дарда набина. Ҳоли ман ба қарибӣ тӯй дорум, заказ мекунам ай ҳами торт, не ки арзон букумам, мухлис зиндагӣ. Маҳал 420 сомон бош. Азиза, шумо дар кадом шаҳр ҳастен? Манижа, ӯ торто сураташ ҳаст, мада ишкати партоенаш мекунем. Ишкати портретш мекунем. Уша суратша гирифтагӣ мо дар ҳар беге, ҳар шаве як бор то набинам. Ховш надорам. Я торт куна, тамом авои тамошо кардам, эст дига. Меши ё намеши, дуюм шом ши? Подожди, чахчах ку, қати апао хоҳаро чахчах ку. Ҳеҷ ки намешад обуна. Охирон, охирон эфир тай ку. Апаҷон, ключ бите. Агане, дӯстони азиз, хабар: мо дига эфир намекунем. Як хабар. Дуюм хабарош чи? Дуюм хабарош дига намекунем. Ду хабар. Ду хабар. Незнакомка, валикат ба салом, ключ. И эфири хайр, шаб бахайр ай барои восточный кадестем. Торти восточный. Ключ те, напаҷон, додум. Вы всегда жили в Душанбе или в другом районе? Другом? Нет, мы жили в Курган-Тюбинской области. Дар Қурған зиндагӣ кардем як сол, якним сол дар иҷаем, дар Россия 3 сол зиндагӣ кардем. Короче, хеле. Ассалому алайкум, апаҷони ман Манижа ва акаҷонам, созен, хубен? Дастатон дарда набинад, иқа заҳмати зиёд мекашен. Самир Насрӣ, ваалайкум басалом, раҳмати калом, шукронаи худо, созем, ай шумо пурсем. Гулноза Ҷураева наомад, апа? Омад, амиҷода буд, ҳозирам амиҷа буд. Ҳазор раҳмат, хоҳарҷон, барои дастгириётон. Дӯстони азиз, ина ман Имронҷон шова закрепить мекунам. Кадоме ки обуна нестед, ромада обуна шавед. Поняла, была там один раз. Майлаш, барои чӣ дига эфир намекунед, баген? Барои чӣ? Просто. Просто. И як сарвайронӣ да, инами эфир ҳеҷ фоида надорад. Инами гап мезани, гап мезани, ҳами як Шуморо май кор мемонем. Ҳами максимум барои ҳами сумуш сумку. Вообще, инами баъди соли нав Ютуб практически сум надодеста, копейка додеста, бо тем более дар эфир вообще копейка метея. Чӣ дар кори хиҷон кани? Айвай, ам влог када мепартем, инам хеле тортам кадем, влог мекунем. Дар ростарак меша, влог тамошо мекунем, чахчах када торт мекунем. Ана, дӯстони азиз, дуэт дуэташ тайёр шид. Ой, бо унҷош тайёр нест, болоош. Болоошта, болоошта ина майдатар када мерезем, асала мерезем, ҷинҷони меша. Ты знаешь, что это такое ҷинҷони? А не знаешь ҷинҷони, что это такое? Ҳам сару дар мекуна, миқадар мекуна, ки баъд ям эфир монда мешави, як гапзанира бо инаи бояду мурғак меои, бо ҳарчи мега ку. Асабо вообще. Хеле хаста мешава. Ҳам шумо иқадам мегиред, ҳам мо дам мегирем. Кания дастгирӣ кунен, апаҳо, акаҳо, кания дастгирӣ кунен, акаҳо, апаҳо. Ҳамада мумкин ай. Бадаве. Чӣ надодести? Чӣ маҳваш асал чӣ надод? Красавица имаева. Ваалайкум ба салом, Мадиятов, хуш омадед. Таҷфилм обуна шавед, мега. Апай Манижа, ман пага зодрӯз дорум. Шумо мекунен торт? Агар заказ кунам, ягон номери телефонтона медодем пешакӣ, ман заказ кунам. Пага доред? Ҳамира намехаред? Пага дошта боши, ҳамира бихар. Ҳамира бихар, осонак мегирем, мебарем. И торта худтон думат каден, апаҷон? Бале, мане язнатон думат кадай, Фотима. Зато всем весело в этом эфире. Кания дастгирӣ кунен. Салом, ваалайкум ба салом, тачфил. Ки дера дора гап занем, болошта шоколад хити зодрӯз муборак менависем, ай болош асал мерезем, чётко меша. Самир Насри, иноз номер менависам, WhatsApp дар корайтона ё ки номерои Тоҷикистон, ина номерои Тоҷикистон. WhatsApp-ам бинавис Тоҷикистона. О. Короче, агар касе ягон кас дар кор боша, ҳамин торт ине болошто ҳози ҳеҷ кор накарда, метавонед ки гап занед, шоколад хити ягон поздравление модарҷона ё ки зодрӯз муборака ё ки падарҷона. Чё-то последнее время фақат модарҷон модарҷон мегану падарҷоно ягон тӯҳфа роӣ намекунед. Барои чӣ падар тӯҳфа роӣ намекунед? Ҳама барои модарон мекунанду падарода не. Падарам бародаро, апао, хоҳаро, падари медон чӣ хеле. Ина навистум номерома блюда. Биги чико незнакома ман шавен ман шудам Зарина апаҷони Ширинова нашудам. Касе агар заказ дар кор боша ҳамин торт инам болошто вале чӣ қатӣ менависен? Алиҷон Алиев шоколад қатӣ. Шукронаи Худо созем бале торт фурӯшия. Ягон торти простой как мороженое ё дига дар хона кунем барои мардҳо тайёр кардам. Салом ба ака ва апаи меҳрубон, раҳмат ки дуо кардем писарчам ай оператсия нағз баромад. Ташаккур ба шумоён, лайка мондом. Раҳмат Ҷовид Назаров, Худо шифои комил битеша, бо сиҳат саломатак давидаҳак бигарда. Акаи Солеҳ, ами торт чанд сомон мешава? 420 сомон. Апаҷони ман майла ман мехарам, чӣ хе кунам катитон гап занам. Самирина номероро нависом, номери Тоҷикистон, номери ватсапи мо, чизе дар корайта скринку бунавис. Закрепить кардагӣ? Не. Биги закрепить кун номероро. Ина закрепить кардагиум, метонед бинависед. Ай нашид закрепить, чӣ вообще? Шид. Падаро хучон падаркаян. Тортпазира нағз мебинам, не ки пасудашӯиша шум мебинам. Незнакомка беспородно, но я не. Духтари тоҷик хуш омадӣ апаҷон. Худоҷон духтарчатон шифои комил диҳад. Омин раҳмат. Ман омадам, хуш омадӣ Анзор. Ассалому алайкум Праг. Соат чанд шуда? Шом нашуда? Шом шуда. Чанд шид? 24. 28. 4 минут пас шом буда. Апа ключ бите. 28 29 ма дина дида будам. Апаҷон Фаризаҷон духтари шавҳартона ё ки ай шумо ай ҳардумо? Ай ҳамсоя. Жалко, вы далеко живете. Я бы заказал, если в Кулябе жили бы. Ташаккур ба шумо, ман модар ҳастам. Кулобам заказ мебарем дар кор Як ним кило гашт чанд сум мешавад? Як ним кило гашт 100 сомон. Як ним килограмм майда кай ки заказ кардем? И қакай вай майда кай ам 16 мекунӣ, ин миқай кам тарак. Хирсак раҳмат шинум бо Зарина чӣ кунем? Касе обуна шава мешавам Зарина ҳо апаҷон. Ҳозир як ки нависта Куляби есть? Ки нависта? Апай Фатима. Фатима, у нас сейчас 14 число, есть заказ куляб. Апай Чаман омадеста чота. Ҳама туда гаштем. Чӣ? Чӣ омади хеле мишак кудесте? Ютуб канали мо программист. Апаҷон умри дароз бития, зинда бошӣ апаҷон, апаҷони ман. Раҳмат. Ваҳ Кулоб хутон мебарен ё роӣ мекунем? Кулоб баба гуфтагиам. Ҳоли мемонам бо апаҷон видео. Духтаре ду касба намешад, я бор чаимку ба калонша заказ мекунем. Ду касба намешавад, я бор чашемку бо калонша заказ мекунем. А духтари тоҷикам нест. Акай Солеҳ ҳамин хел торт метонам да 3000 рублей заказ кунам? Бале, ҳамин хел чист ҳаме, я вам тогда напишу на WhatsApp. Гап нест. Иқа меҳнат мекунед, молодец, хаста набошед. Хай нағз бимонед, ман рафтум асрхонӣ, майлаш. Соз пешравӣ хоҳонам хирсак. Ёсаминҷони ма боша. Зарина раҳмат апаҷон. Мехезӣ? Чанд шид? 27. 27? Тора дорам. Ман тора дорам. Салом апа, креми торта сливки катия. Болош сливка катия, дурунаш қаймоқ. Ҳаст ҷону Зарина. Дӯстони азиз, касе ки торт дар кора, ина номероро закрепить кардагӣ, марҳамат. Касе ки ай Россия тамошо кардаиста, рекламаҳоша нагзаронда тамошо кунед, миннатдор мешавам. Ака нагзаронда не ним саат до 2 минутша, 3 минутша тамошо кунед, мондагиша бигзаронед. Программист ма обуна шудум, шавен тортхарӣ омадӣ. И торт фасон шидестай, тамошош доронем. Барори кор ҳардутонда апаҷони ман мурдум Шафаризаҷон. Раҳмат, раҳмати калон. Кане я дастгирӣ кунен апао, акао, незнакомка. Ако апао я дастгирӣ кунен ку хоҳари мона. Хуш омадед ҳама каса як бори дига. Хай лайкҳоро я дусад кунед, я будавонед ча лайкҳоро, касе ки лайк мондагӣ нестай, лайка будавонед. Зарина мына мачак. Маҳаш хоб гирифт. Хонари бо шаббалан. Хонари бо. Пага садик а? Не. Пага дига. Мактабам пага дига. Сливки худаш қаймоқ ай ба тоҷикӣ. Не, иҷода бо сливки отдельно, қаймоқ дигар. Қаймоқ Файзи Расул. Қаймоқ қаймоқ нависагида болош. Сливки сливки нависагия. Қаймоқ маззаш дигар. Сливки овака, қаймоқ ғавса. Ранги якум бор Россияда молоко биёр гуфтагид буд. Я историяро нақл кунам. Мо торт кардем. Кадани буде? Кадани бисквитошо пухта будем. Бисквитошо пухта будем, баъд дар ватсап шаварам навист ки чӣ дар кораи хонада гуфтак. Ма қатъи зани аварам будум акуба дар Россия. Баъд гуфтаем ки чӣ биёр? Маска қати молоко биёр. Ба мо кушони молокоро молоко мегуфтем да. Ба молоко биёр гуфтем, баъд ин маска овардаю, баъд 3 литр шир овардаю. Баъд пакета гирифтем, хай бо майда чӯйда гуфтем, хай пакета гирифтем, мекоем, мекоем, мегум ку молоко, мегум, мегум ки мунафай молоко нест, 3 литр шир овардаю. Ранги авай боринки. Охир нависаги молоко, молоко, молоко гуфта, молокоро меган, гӯшони молоко нагуфта, молоко биёр гуфта. Ма я 3 литра молокоро гирифта, каш када овардам, қати хам чизои заказ кардагишон. Кани бо молоко гуфта, тариф ма ду каса гнат кадаистям. Ма гуфтам, охир нами молоко нест, чия моматона охир. Ансор хаб кумани жоли нашнохта ягана мерафтӣ. Ва? Ансоруш ке? Бача, апай и Азиза Сибир ҳазор раҳмат, ма ту догуна шудагим, э бугӯя дастгирӣ кунан апаҷон. Дӯстони азиз, амҷа касе силка мондеста дастгирӣ кунед. Шумо чӣ ки намера муслим ранги хай чахчах карда бесед, ма бурам бихонам, 2 минута меом. Қаймоқ Файзи Расуло кати сахни пудра мезанем, бале. Лайкоро монед касе навомадага дӯстони азиз. Ансор ки боша? Хонари маҳваш. Маҳваш хонар. Мусо боша? Бери не хонда чӣ кунед? Нухони гарм. Фатима hello, welcome. Торта ки харидеста як э ба фикрам хуш надора як. Салом, дер кардам. Амин, бале, дер кардед, камтарак. Буред, хона буред, иҷода хобтон мебаред, иҷо камтар торика. Кане дастгирӣ кунед, не. Чӣ дорӣ? Ансор кия ба апай Зарина? Ха касе бош, охи хапам шиштай, хале одамои хапакаи чӣ намегем. Thank you мега Фатима. Зарина, э хушрӯча, ҳамин торта бихарам. Ҳеч нест, буфур. Нест, кути буфур. Апай незнакомка, ман ина обуна шидам. Калата назани, калата назани. Бисмилла. Зайнаб, салом аз Туркия. Ва алайкум ба салом. Фариза чӣ хеле саломатиш нақс шид, иншалло. Шукронаи Худо мешава, хеле созай. Мардум нархи торта фаҳмид, ҳамаш хаб карданд. 420 сомон нархи торт. Апай Манижа, ҳами Зебонисо канали пухтупазай. Каналаш пухтупазай, влог виай, ҳама чиай. Торто Питера меоя гуфти, пари ғелбол мешавад. Беҳтарин незнакомка. Нав канал кушодӣ. Мада гул рӯй киса, дидӣ? Ини апай Зарина шай. Нагина обуна шудаем, дидӣ чӣ рӯй киса? Смайлико. Лайка бумонед, бугӯ. Лайка бумонед. Балам бугӯ. Лайка бумонед. Лайка бумонед. Ва мо баъди дӯстнадориро мехонем. Лайк бумонед, дӯстнадориро мехонем. Дӯстони азизам, каса хуш омадед. Муборак шава. Лайк я бисёр мондак туда. Ҳамара тамом кардӣ, навбати ма шид. Муслим. И мама ки неста, и апаҷони Зарина ша. Апаҷони Зарина. Апаҷони Зарина. Ин апаҷон. Гулдорак аби. Апаҷон, коробкаи барои торта чанд сум мехаред? Даҳ майдакош 10 сомона, калонош 15 сом. Сердечко мондам то. Фирӯза Тоирова, ина сердечко монд. Барои ту монди. Фалижаҷон. Кане дастгирӣ кунед, мега. Ина. Мурчаро иксе. Ансор обуна шавед, мега. Ви суратҳои мара дидестай, Манижа? Барои принсесса, ина барои ту сердечко. Ноз мекунам бои. Не, не, суратотона не, амҷа гулакҳои болои номтона дида. Чормағз қати писта кади. Биё, ис биё мағваш. Ба хотири Фариза лайка гирифт. Зиндагӣ дар Олмон, аввал бугӯ арӯси ман мешай, ба обуна меша. Апаҷон, ба коробкаш раҳпулиш 420 меша. Куҷо? Куҷо даи гулия? Фариза овози ширин дорад. Якта дуташ басай, қаторак нашава ай. Рангҳои топдекор кати чандӣ мехарем? 25 мехарем топдекорта. Э, апая эълон кунед да. Ҳамин Россия ягон торткуни тоҷик нестай, заказ кунем. Ҳастай? Да, ин Тоҷикистон аст. Исбес. Буле дар Буред, биқ одама мешад накун. Буре, қапаш бишин, не? Соня, бигам ёра. Агар омдан шудам, як шоколади бизан дар кушон. Ёки авоколи кушон. Ассалому алайкум, созе ҳама каса аҳли оила шукронаи Аллоҳ. Соз шумо созе аз худо тарс. Анзор. Анзор чӣ гуфта Анзор? Анзор чӣ гуфта ки нафаҳмида? С53 салом менеҷер созен язна кӯдако. Ниса ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Мадина, Мадина, ту нағзми канали мара Анзор гуз буза ки нафоридӣ. Мурғхона рӯй карда чӣ? Муслим силка. Дӯстони азиз, илтимос акаҳо, додаро, занако, шудоро ҳар хел гап нагӯянд. Торткунӣ хуш бошед. Раҳмат Ниса. Сиёҳат дуруст ме? Сайёҳат. Чаро ба ма? Ниса ина ключ охи ключ, ам ключ проблема ина ключ. Марҳамат. Касе наомдига лайкҳоро монед. Манижа намозхонӣ рафт, ҳоли меояд. Хай незнакомка охирин одаморо хитом ключ доред, сразу ҳамон чӣ кардан бигиред. Салом, ман дер мондум ай эфир. Парвона Иномуддин не, аку хай дерам намондӣ. Хеле шуд сар кардагӣ, ман намедонам чанд қишид. Заҳмат гулчаҳра чойним кардан. Ин Анзор бо омад ку гашта? Анзор ягон гапи не то гуфтаест чӣ? Анзор бача ё духтар? Незнакомка сразу бигиршон рӯӣ кун. Я мухбиршон кунед. Анзор дугонам буд. Дӯстони азиз, хайр, ман шомхона хонда омадам. Давом додам мегирам. Манижа рафтагия бо шомхонӣ. Хайр, ягон нахондум, бахшиш. Чисто по-братски чёро монед лайкҳоро. И торт заказай чӣ? Не, и торт чай. Ин ҳамҷо мефурӯшемша агар харидор бошад. Харидоро бошанд, ин ҳамҷо мефурӯшемша. Писти маска диг мо номер созен хубен шукронаи Аллоҳ сабт сози саломатиё хубай тел кун. Ҳи салом алейкум шом ба хайр созе хубе Фариза соз шид ҳам номи хоҳаром. Аҳмадбек ҳо шукронаи Худо хеле соз шудагиай. Ҳамаро блок кардастанд чӣ имрӯз? Салом алейкум Қурғон ва алейкум басалом. Кӣ Қурғонро блок кард? Ман ҳар ҷумъа мебиём рӯзи душанбе. Мара ждат надоштем. Чӣ ба ждат надоштем? Ҳама хоҳарои азиз, апои азиз, ҳаматон хуш омадед. Раҳмат ки э сабр одами паст будай диди худша тема карда, блок карда, муре мардаки занак сифат. Амина и киро гуфтаеста? Қурбон чо карди апай сабр? Хайнот иҷозат додми. Ҷанг рафтеста? Чӣ рафтеста иҷа? Амина киро гуфтаести? Ҳе сабр, ӯ одами паст будай. Диди худша тема карда влог кардай. Муре мардаки занаксифат. Кир ҷанҷол нафаҳмидум, попанак задагира. Се рӯз гаштам. Соле ӯ як мурға мега. Қаймоқи ман занам шакар қати об мешавад. Барои чӣ кани гап занед? Дӯстони азиз, поёни эфир ба навис мемонам. Нам хелайда, короче, агар ма чиро нависта бестум, и торт ма то саҳара намепазам. Комментариётон бихонам агар. Ҳоли манижа ме вай хеле хонданда. Усто айда. Кида ключ битем? Ки нависеста? Ҳамин эфир хирсак. Незнаком Анзор да ключ тие админ мурхона нарава. Кани Анзор охи? Кирое кадеста мурхона вая? Анзор ба ключ тед. Кани Анзор, Анзор, Анзор. Ина Анзор ключ. Ина. Сад ма хондестам, ма ин ҳами торт тайёр кардастам, ман инҷа оли шомша хонда биёя, ҳаматонда ҷавоб метея. Бахшиши зиёд. Ма ками торту пухтестам. Пухтестам мегӯм, оро додестам. Пухтанша ҳам манижа мекунам. Даруни чи да чанд қачи мера, даруни чи хел меша ман намедонам рости гап. Хонди? И сад савол досай, савол досай, чи досай, короче, бихонам. Хуш омадед, дама каса дӯстони азиз, кадомета нахонда, ози ма мехонам. Ихай дальше хонда рафтам, ги ай сар савол. Сад дар даруни сливки ҳеч намеандозам. Просто мезанам ша, чӣ меша сливкое ки но 33 фоизай ва ё да сахарный пудра меандозам. Мадина дугонаҷон сози хуби фарзандо созанд. Ансорда ба ключ те. Ключ додам. Чӣ додиша? Чӣ ба? Чо када ки? Ке ба? Вай нам ке. Ҳамун ки незнакомка гусо буд, ки ключ битед. Сад дига влогоро бинен, ҳаст тарзи тайёркунии крем. Оиша, и торт чанд сум? Анзор, и торт 420 сомон. Ваҳ, Озодахон, сози хуби дугонаҷон мега, майлаш ҳа зургу шанозбуча намеёбад. Ай ма ключ безор шидам, дига намедуром да дига блогеро дига. Айма ключгӯи безор. Э, темаро пӯшен. Чокадуми Асмоа, худо ба морам ҳамин хел зан насиб куна. Ҳоле маълум не, намедонам. Маладая сози хуби софи темаро барои хондем зур. Чува бутон охе. Созед апаҷон, наметавонем падару модар. Акай соле дар день рождения ма худат я ҳамин хел торти ба мазза писта кунем, ба мағзи писта кунем. Апай Зарина, мактабаш мегардадми Мадина хай ё байни Зарина, день рождения кай? Июнда. Июнда ҳамин ҷо бошум, иншолло мекунам. Хай дар Москваам бошум, ҳам мерам, ҳам кондитерский любой тушу мегум ки короче биё биё ма торт бипазам. Бисквит худтон бупазед, гул шумо мендозам. Мегум, мегирам, ҳамҷо Питер мебарам. Ягон проблема нест. Аку нияти баҳор шава, гармтар шава. Рафтани охи барои ҳамун гуфтаистам да. Ҳол номаълум. 10 фоиза намешава, вай 33 фоизаш ғавз мешава. Акай соле, ягон фикри бад накунед, ман шуморо нагуфтам, як кӯдаки беақл буд, ҳамура гуфтам. Намедонам, софту девонае ки амин. Вай русӣ хондааст. И торта дидум, була гишна шидам. 33 фоиза мешава, 10 фоиза намешава. Хола, саломатиҳо хуба, ҷиянча хуба, мега Мариям Плей. Ассалом ваалайкум басалом, хушомадед, дӯстони азиз. Кадоми лайк мондагӣ нест, лайка бумона. Иншолло ки то намози хуфтана язнатон мешавад. Ай намози пешин то намози хуфтана иншаллоҳ ки мешавад. Писта намераси, чӣ бало, биё иқмағз кун. Намераси охе. Алҳамдулилла, нағз, раҳмат, ҷиян. Девна и торта бини, даҳанат ов мекушояд. Салом алейк, ина омадам, хуш омадӣ, добрый день. Ма писта. Занак, ту писта чахчах ку мести сар тавайрон. Ма бекор бачам мактаб бурда овардус. Ва мактаб оли каникулай ку? Кампирча мурд ку. Кампиронам буран ки беойлик мемонед. Ки Зарина усай? Не, не, як касе. Эй, буромадам. И торта касе бихӯра, мебардораш донагиёш. Софи ҷияна мехоҳад. Чӣ хеле ҳама пистои хеле мондагиам. Фарика, бугу як шустро мағз кунам. Вай шустри. Вай шустри боши, ма шустритарам. Шӯхаксан бачи. Кор дора худош. Гитара засай. Сабрами. Сова я хочу на пупурка кардан. Ки? Сабр. Асмоа хола, ӯ очае ки мешинохтум, ҳар хел гапҳои бемаънӣ намегуфт. Э, дугона, зинда бошен, шӯи ма ҳам видеоҳои шуморо тамошо карда илҳомуш омада, дина як влог кад, ҳарче я бинем ба гап неста. Хел шуотонда нишон додан бигире. Кира мегӯян Мадина апаш дига кор накардосен. Ассалому алайкум. Ваҳе, ма ин рӯз фаромӯш кардам эфира. Фотимаи Манучер, хуш омадӣ, Фотима. Э, шуотон нишон натед, бо блюдо ҳамар сар чӣ кард гуфта. Торт барои нав зангиро. Гуҷода мара шуотон қабида тай лағат нагиранд. Ҳамаш айбои зани ту ай, туй айбои ту ай гуфта. Сабр я чизури, а? И торт барои нав занг гирифтагиҳо мегӯям, мезананд шаб то рӯз. Ки нав занг гирифтагие? Ассалому алайкум, хуш омадӣ, Юсуф. Сабр значит барои мунай. Ай муслим кори эта кори хтама ягон гапи нагуфтам, таҳмат накардам, вайрон накун. И ваҳ, иқа торти хушрӯ, апаҷон. Ман мерам, хай, хуш омадӣ, уми Асмо. Маниш. Абубакр нишон бутам, чӣ гуфтӣ, бовар намекунӣ? Сабр. Ман омадам, торт ба фурӯш бурафт. Не, Шарифҷон, торт ба фурӯш нарафтай. Мегӯм. О, ҳамиҷа буд нав. Э язна ай куҷо маъқул шидай? Маъқул шидай чӣ кадай влог кадай қити зануш. Хай, ҳам хел кунед ки бо маро дар куҷо қабида ҳамаш ту сар андохтӣ гуфта тай лағат нагиранд. Ҳама хондам, манижа мезананд шав. Ҳамиҷаю мама оли марам алиш мекунам дига дар хобтон намебинед ма даже. Воҳ бача. А ман туро гум кунам чӣ хел мешавад? Ки? Уми Асмо, Абубакр афаҳмо скоро чӣ хел кардӣ мардак? Чура? Қариб омадӣ. Ё наомадем, шишидӣ. Ку? Чӣ ку? Усумши надису. Поёнгиш калон бе, на край дору, на конца. Гуфтум ай поён сар куку. Занак ягон ҷо ҳам набошад ҳамҷо. Акай солеҳи гапҳоро бинен, акаҷон, ба ман чӣ хел девона нашавам бар. Сабр таспот баланд имрӯз. Ҳа, Фирӯза. Салом алейк, апаҷон, сӯзе назем ба шумо. Хай, ухалош аҳамият натеҳ, баъд. Чӣ хели гапҳо девона нашавам? Унамо мехӯранд. Шаб арӯси навак зад. Сабр. Сабр духтара, а? Ё бача? Занакай, занак. Занаки панҷ гудакдор. Ҳеҷ гап надора, апаҷон. Обши бисквитҳота чанд тухм истифода кардед? 22 дона. Об шишта. Ами ман номи тра гирифтам, кори хата ку дирӯз обод кардам, ягон чи гапи нито буд. Муслим кори солема братана мегӯяд. Сабр, сабр, ҳамун кор. Чӣ хел торти хушрӯ, ранги арча шида. Ина. Не, ранги атлас айку, атлас, крутой атлас. Кӣ гуфтест ранги арча? Добрый день. Тортои мамаш ранги арча. Ва олям эфир тамом нашуда. Не, охи эфир ай куҷо тамом меша? Оли торто тамом меша, саҳарӣ меша. Моли бо влог каданем, авқот каданем, исусу чанд кор каданем. И ҳам як торт накадаем. Бо ҳаминам бисквитошо макадагим. И фақат оро додестай. Номи мара нагирифта бошанд ҳам. Номи ягон хоҳари маро нагир. Э, худо тоба. Торт якам ороиш кардеста, шумо хондестен? Бале. Ҳами бо мегум кори хитаку. Мама дорогая мара. Муслим додар чӣ шуд? Моям сонӣ мерем, Гулчера номера. Расул я омад рафт, а? Э, ҳаймон манота нагирифта. Илтимос, якдигарита ҳурмат кунед. Сабр, братишка. Не, сабр неста. Ке? Абубакр Муслим. Якдигарта ҳурмат кунед, кордор нашавед якдигарта. Гӯё ки якдигарта надидед. Кароматулло, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Боҷа? Боҷ нест, не. Э дуга, чӣ ба бисквит мекунам, фақат дам мекунаву баъд ай духовка мегиримша паст мешавам. Норма андоз ба ҳам градуси ҳам духовкат камтарак паст бумон. Тез-тез тагош яку монда бура ку. Қариб намазудӣ. Қариб омадум занак. Ку, куҷош нарасидӣ? Қариб Сади шид. усумша. Усумша. Худ як круг тоб дадӣ май сурат. Ранги Э, акай соли то соли 2067 буд намекунӣ торт. Дӯстони азиз, кайф шуда ҳамия. Дига ягон чишта Ҳар соле ҳами дар чашмат фақат сабри братишкатай тоба қилдим. Братишка ма дар ҳамин ҷон ягон ҷо тарам набош. Кош наздик мебудум, меомадум, ака қабати бологиша мехӯрдум. Э воҳ, ғарибӣ, ғарибӣ. Апай Манижа, ман қаймоқа кати шакар мезанам, бо об мешава. Барои чӣ сабабаш гап занед? Ба қаймоқи чанд фоиза мезанед шумо? Қаймоқи мо 45 фоиза, гуфта 45 фоиза. Ба шакар назан охи, шакар вай калон калонай об меша. Сахарный пудра кати бизан, об мекушоя. Ба қаймоқи Файзи Расул биги, як намуди дига қаймоқай мезани, якум суст меша, баъд дига сахт меша, об мебурора. Сафедай вай. Файзи Расул зардай. Зард нестай, малош. Молочный хай. Добрый, апаҷон, агар друш соз пухтагӣ набоша, ай духовка гириш мешина. О, ҳамин қа хушрӯ мешава, мегиримша паст мешава. Ба аҳ ёд нагирифтум. Салом ба ҳама, ман дер кардум видео, хуш омадӣ. Ваалайкум басалом. Эфир мурад, поёни эфир ба коммент мон метиҳам. Инҷа ҳама хайку. Ҳа, фаҳмо Юсман мама. Салом апа, ман нав омадам, аввал лайк мондум, баъд дуромадам. Исмат Холов, ваалайкум басалом, раҳмат. Асмо апа бинохама чӯ гуфтам. Салом апай Манижа, торт беҳтарин, ваалайкум басалом, раҳмат. Ёра ман шинос кардем дар боло. Нағз омад Юсуф. Чува имота нав кадӣ? Мара навсабона битрус. Торт барои фурӯшия? Бале, торт барои фурӯшия. Кадоме мехарад? 450 сомонӣ. Э, 420 сомонӣ. Зиқм ҳамаи шуморо тамошо кунам. Хушум ба корҳои шумо мешавад. Марҷона, раҳмат. Тамошо кардан бигияму мо барояму як каса хурсанд кардан видео мекунем. Салом Ибрагим, салом, лайк, реклама. Ва алейкум ассалом, раҳмати калон, ами беҳтарин, фақат рекламаро тамошо мекунад Ибрагим. Э, акай Соле, монда набошед, и ранги кардакорӣ омадастай, кандакорӣ. Ман нав лайк, подписаться кардум, маниш. Раҳмат. Ҳа, мегафон гирифтам вай. Охи гапта бин. Э, апа, бисквита чанд дақиқа лад мезанен? 10-15 дақиқа. Короче, як рӯзи дароз фақат бисквит мепазам. Я торт пухта нишидам. Як моҳу 60 сом. Апаҷон, ман ҳам дар Россия торт мекунам, не ки ами нархҳои ҳамаи маҳсулотҳо хеле қимат шида, намедонем, килои торта чанд сум фурӯшанд. Ай ҳамин сабаб отказ мекунам заказа. Ягон маслиҳат тиен. Акмон дар Ватсап касе дар Фаберлик куш кадай ку? Бурум намеша. Мешоз, охир бағози баъд чиба мебурем. Чикор кардӣ? Писта инам қимонда. Ман нохунам дар худуди қулқаку. Девона будаки. Торт супер мегуфта бошӣ, қалаи Ҳисор боша, қалаи Ҳисор боша. Намедонам, Хуршеда, чанд суми мефурӯшанд оҷада. Килоша 600 рубл, ба фикрам. Ҳами апай ки чанд? 600 рубли сар карда буд, ба 800 рубли, 800-ӣ мефурӯшад. Торт супер, Ёсамин, ман торт мекунам. Хай, ҳама касо. Апашка, реклама баъзе вақт як соат мемонӣ, мера. Раҳмати калом. Бисёр бад намонам, мо 5 минутшам бумонӣ, усунша бигзаронӣ, ҳеҷ гап надорам. Торт заказ кати каден, апа? Не, торт барои фурӯшӣ кадай. Салом, созои хубен, апаҷон Фариза, чӣ хел ши саломатӣ? Торта дидам, бисёр иштиҳоовар. Нисо Қурбонова, шукронаи Худо, созем. Фариза, шукронаи Худо, соз шидагия. Раҳматҳо. Россияда беҳад қиматаи маҳсулотош. Манижа апаҷон, медовиран мекунен? Бале, медови чанд бор кардагим, дар канал ҳафтадес кардем. Ай ҳама осону арзон медовия, ба фикрам. Медовиам қиматай, асал қиматай, маска қиматай. Хая, мӯя сметана арзонай. Мода 850 рубл килограмм мегӯяд. Ира гирифт ягон кас уже? Не, Аллоҳ бузург аст, ҳоло ҳеҷ ке нагирифтай. Торт хушрӯ шуд ку, апаҷон? Бале, ма кор мерам. Дигар ягонта дар кор надорам, фақат мегӯм, ки вақте ки гап мезанем, пеши назар биёрем ҳамақа одам. Майлаш барои боисҷон. Не, намекунам. Торта арзонӣ надорад охи, маска нею. Кӯдако хубанд дар Ёвлок? Ансорака, ман намедонам кияй. Салом, апа, ҳамин торт чанд кило ва чанд сомонӣ мешавад? И торт ҳамин ба пиставу ба чай, барои ҳамин камтара қимата, 5 килои қариб. 5 кило зиёдтар. Чӣ, 5 кило зиёдтар, 4800 буд. 4900 буд, иқтар мағз мондаем, 1 кило борин мағз мондаем. 5 кило 420 сомонӣ. Чанд килои бубуроя, плюс бо пули мағз. Диден, ҳамиқа қимата бо шумо. Ассалому алайкум, Фирдавс Азизов, хушомадед. Ваалайкум басалом, хушомадед, дӯстони азиз. Кадоме ки наомада, лайкоро монед, лайкоро 200 кунед. Иншолло, ки то 200 шидана тортам тайёр мешавад. 170. Апаҷон, як ҷои тортфурӯшӣ кушоен. Шароит нест охе, ухали шароит дар корай, холодильникҳои калон дар корай, чиёи. Духовкаҳои калони хушрӯ дар корай. Кондитерская. Миксери калони хушрӯ дар корай. Охари чизои шароит намераса. И торт барои арӯсо шуд ку. Охи туйда заказ бигирен. Алҳамдулилла, наз беҳтарин. Ӯ чӣ мегӯяд? Чӣ хел шинос кардӣ? Кӣ шинос шуда? Мешава, шукронаи Худованд, апаҷон гаштем, Оиша, ҳамои не оли бо байношта чормағз мемонад. Ой, нами гули охирон шавад, бо чормағз мемонад, бо асал меразад. Чун чӣ кор мекунам? Намедонам. Ман худам намедонам. Ҳоли мешава ҳамаш иншалло дар ҳар замон блоготона неки шуморо. Ман ҳамон ватсап дорам, бубурам ай ҳамбурга. Нависатан? Будро охи. Иторта чанд мегӯянд, меарза, заҳмати зиёд карден, раҳмат. Блок кардем? Куҷоро блок кардем? Удалить просто тамом. Удалить кунӣ тамом? Дига нависта наметавонам. Кадоме буд мара дар группаи Фаберлик дохил карда ҳаминҷа? Мо худум дар як группаи Фаберлик ҳастам. Амонило, Амонило, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Язнам монда нашавед, язнам ай Ренат Азамов зур украшение мекарда. Торта мухлиси шумо шудем, язна. Ҳолиам торт буд нашудааст, не оли то як отшои буд намешавад. Амин намекунам дига, апаҷон. Торт чанд сум, апа? 420 сомонӣ. И торт 500 сомон шид ку, вақти сарфшидагӣ ҳисоб кунед. Кора сахт биқапен мешава оҳиста оҳиста, ҳамаи кор начала дора, сразу боло намеравай. Юсуфҷон чи? Салом апаҷон, ва алайкум ба салом. Чӣ да намекунӣ? Апаҷон, торт чанд сум? Эҳсон Қодиров 420 сомон. И торт ранги торти язнам хобдидагӣ омадестай ба фикрам. Анзор занакои шудорда. Апаш дар Фаберлик кор мекарден, чӣ шид админ? Дар Фаберлик кор дур омада будам, баъд дига чӣ накардам, заказ бисёр накардам. Унҷо бояд одам бикои заказ кунӣ. Ман хеле нафорид бароям буромадам, ҳозир тоқа хумонда заказ мекунам ку. Юсуф кордорот нашидам. Маҳваш чӣ хел шуда? Чӣ дамуди бо? Соз боша. Ансор бурен. Манижа торта ягон харидор шид? Не оли акай соле ключи Анзора биги, илтимос. Кӣ гуфтеста? Юсуф. Яташ бите мега, яташ биги мега, нафаҳмидам. Ки Анзоруш? Ягон тата блог накунед, эдита блог накунед, ки кадоме кадомеро блог кард, ключошо мегирам. Ки Анзоруш ки охи? Мусо. Ва ӯ хулиган кишида ключ. И омадаи нағз гавзасай ҳозир, ягон кас ягон чи гусай, ава ягон чи гусай. Иш ба иш ҷанг сай. Хумона ҳеч нагуфтай, агар бигӯяд блог мекунем. Чӣ? Туду торт вообще мумкин нест, чучу. Бредох бозӣ кунед? Наги манижамон беста ключ. Уми девона занак аз он намега. Бата. И торта мефурӯшем оз инҷода. Сабр сарши манижа наги ключа Анзора. Юсуф Ансор додар, илтимос ҳечи нанависи хеле. Ҳама хупа? Ҳама. Ҳо, Юсуф қити Ансор гап задеста. Номерои ядигарите бигиред, да ватсаби мо гап занед ба ядигарид ё ки ба телефон гап занед. Иҷа ҷанг нашавед, иҷа худтон медонед, занако бисёранд. Канали ман занакиай бо. Барои занакое ки ягон чиро ёд мегиранд, барои вай ҷанг нашавед, номерои ядигарта бигиред. Ман шуморо ҳурмат мекунам, шумоам ҳурмат кунед, ҳақорат нанависед. Нема ключотон намегирам, шумо ҳақораткунак накунед. И дафъа ҳақорат кардам, биги кадам шуд, фарқ шуд. Иҷа по хоро, ҳамаш дар инҷа. Салом сози апа, хуби ман ҳамаи видеои шуморо тамошо мекунам. Ва алайкум ба салом. Салтанат Дарвозизода, хуш омадӣ апа. Пешравӣ барои шуморо мад, сабр сарта вайрон нака, аҳамият нате. Маниш ҷигар. Салом апаш, ман меҳмони нави шумо. Игрушка, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Юсуф маро мегӯӣ. Салом алейк. Гулмонира иқа уқа чапаву роста мекунен. Як бор бисквит пазита нишон те барои ачи 20 дона тухм иқадар торти калон мешуда. Ягон сир дора, морам хабардор шем. Муҳаммад, ва алайкум ба салом. Ҳо, чапана ростана нишон метавон гулмони. Ман ҳам чапана ростана метавонам. Бисквитам нишон дода. Не, вай гуфтеста ки гулмонира чапана ростана када метавонем, бисквит кунирам ёд битед гуфтеста. Чи бисквиткуниро нишон додагим, чанд бор нишон додагим, нишон доданда и вақто мегӯм ки безор нашуда бошанд, ма чанд бора бисквиткуниро нишон метем. Влого даст охи просто ҳамун. Хай майли, барои кор ман буромадам ки ҷанг сар шид. Не, ҷанг намеша, ҷанг нашавед. Ки ҷанг шудаста? Ҳаму Ансор қити уми меган ягон апаи апаҷон дар инҷа ба хотири ҷазир нашидани эфиртон ҳечи намегӯм. Апаҷон дар амони Аллоҳ бошед. Хуш омадӣ Муслим. Салом хоҳар, ва алайкум ассалом. Апаи манижаи торт торти Султон Сулаймон шидааст. Раҳмат. Апаи торт барои ки? Ай торт барои фурӯши Фаризаҷон соз шид. Бале, шукронаи Худо соза. Юсуф занат ҳами ёсуманай. Юсуф, ман мардак мози бе номерома менависам. Агар мужик бошӣ, номерот кати адрес метӣ. Ҳо, инам хали номерои ядигарта бигирад, ҷанг нашавед. Торт фурӯхтем? Не, торта нафурӯхтем. Мама иншалло торта чанде биген, меарзам меҳнатиш кати. Ансор, уми нагу, во зани дуюм. Тамом кардӣ пистара? Тамом кардам. Бодо, ай чизе гузаштӣ? Чормағза гузаштӣ. Ҳо, вай занаш розӣ ай, зан мегира. Хай, ва ё проблеми ва ё ай. Ансор ҳақорат накмайлаш додар. И торт зеби тахти домодӣ дора. Анаҳа, ки туй дора. Оҳо, торта фасон карда язна харидан ша. Ҷангтона даиҷа накунен. Мама не, иншалло рутон қурут. Ки рутон қурут? Амин. Қироати Қуръон қитиреб кати. Торта ки харид? Игор хоҳарҷон, торта ҳеҷ ке нахарида ёли. Чанд кас ҳамиҷо 200 флуз. Худаш гира кардааст, худаш боизодааст, худаш гира кардааст. Чӣ даку вай шуморо мезаде? Бугу буро очам биёгузаду. Апай маниза як бор торта ай пеш нишон тиҳед, оз нишон метиҳем, оз ямаша бикунам, бо ба донагӣ кардиш апа. Бале. Ман ҳам админ девонаи ами чӣ проблемае кира мегитед? Хуш омадед, дӯстони азиз, як бори дигар илтимос, байни якдигарит худтона ҳурмат кунед. Ҳолиам ҷанг шудааст? Не, не, ҷанг нашидестиян. Ҷанг нашидестияну хеле иш ише гузаки. Иши гузай худо ҳурмат кун, уш гузай ҳар кас худшо ҳурмат кунад. Агар ҳамин одам худши худаш ҳурмат кунад, дигарро ҳурмат мекунанд. Барои ҳамо, барои худтон беқадр нашидан, ҳамин гапҳои қабеҳ нанависед. Апа, мошаалло, хушрӯ мекунен. Ҳа, марам мефора ёд гирум, не ки ёд нагирифтестам. Иншалло ки ёд мегиред, Салтанат. Ба қизиқ кор кунед, ами ай таҳти дил кор кунед, иншалло ки ёд мегиред. Филтр куштагӣ? Не, наомад. Чӣ ту хунук, а? Камтар салқин шуда. Ае, шӯхӣ кардестам. Мама, салом. Тағойхон, салом. Тоҷикистон аст ма худоро шукр мекунам, иншалло апплод накарда намекунам. Мама, реп бухонум, овозам авторский право дорад. Мустафа и торта ягон кас харид? Не, ҳоло ҳеҷ ке нахаридай. Марҳамат, дӯстони азиз, кадоме тортхарай? Ба фикрам ҳеҷ ке тортхар нест ай рӯз. Ҳам харе ки худо мисли мехари, торт мехари. Се саат. Апа, ҳами этажмонира нишон битен, як рӯз ай пухтанаш сар карда. Гап нест. Салом ба ҳама. Иҷа чӣ гапа? Салима, ваалайкум ба салом. Иҷа ҷои тортпазӣ, ороиши торт дар эфир прямой. Фурӯшӣ. Кор дорум камтар. Ма хез бирем бухшонта бигӣ шом шуд. Ба шаҳри Ваҳдата чанд сум мешавад бурданаш катӣ? 500 сомон. Ваҳдат куҷо да? Ваҳдат ин ҳамин Ваҳдат да. Э, амакаса биёен. Соскаи бачаи маро буковем, ҳаме қамеком нест. Эфир паридайда, гапи мара ҷавоб надоден. Исфан, Исфан. Хеле ҷавоб надодум, ман маро хондестам. Наомадайда, бисёртар боша намеоя. Наомадагиай. Ма гапи ҳамаро ҷавоб додестам ҳаминҷа. Акай соле ман рафтам, ака, кор дорам. Хуш омадӣ, Юсуф. Манижаҷон, торт чанд сумай? Салима, килош 70 сомонай, ҳами 420 сомон шид. Асабҳои язнам ором будааст. Торта хеле фасон карданд. Ман ваёя дида монда шудам. Ҳо, акам дуруст фаҳмид. Ма гулдозии шумода гап надорум. Моам мекунем, не ки 20 тухм мекунем, ин қадар калон мешавад. Шумо супер. Раҳмат. Маниш торта чо карем? Ҳеч инамҷа шиштем. Бесуман мехоҳам эфири апара ҷазир кунам, агар марда бош. Ман намехоҳам, номеротам метим, мерем дар ватсап ба телеграм мезанем. Ки нивисаст? Ансор Юсуфе гуфтестай. Мегӯм ки қаймоқа ба шакар мезанам, тунук мешавад. Шумо қаймоқи чанд фоиза катӣ мекунед? Исфанд. Ман ида ҷавоб додам. Қаймоқа ба сахарни пудра бизан. Қаймоқи мо Файзи Расулай 45%. Мезанам, тунук намешавад. Агар ки дидӣ ки задести ки тунук шид, ба миксер назан, просто ба лопата ба сахарам хеле омехта ки об шавад. Вақте ки ба шакар задӣ, вай об мебурорад. Мусозанакои шудора чапа наша, тамом бисёр нагӯ. И торт заказ бошад? Не, Мафтунаи Саиди торт фурӯши. Салом алейк, Манижахон. Аму гули садбаргтона мемонден, як бор медидум. Ме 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 ме. Во алейкат ва салом, хуш омадӣ. Гули садбарга ҳам крем сахта? Гули садбарга нишон метем ша? Бем марс хӯрдаистам. Мегӯм ки қаймоқа ба шакар мезанам. Раҳмат, апаҷон, беҳтарин зан ҳастед. Саломат бошед. Ансор, номерото бинавис, вай бигира. Занг бизаната, занг бизаната, назаната, хела асабота вайронам нака, гап назан охи. Тамом темата бикуш. Баъд эфир мекуна, эфири худаш будро, гапото гап занша. Сливкаи килоки гирем барои крем беҳтаринай. Ва ҳолиам и язна буд накадай. Не, Самира Самир чиги язнат ба фикрам. Язнам да гапш нест ба худо. Ма да эфиро уқа нестам, тонен ҳоли монен. Майли ошоз нами язнат бишавад, ма ҳози мемонам. Ёбмоне. Юсуф биги номера мега +7 биги бинавис 996 342 11 81. Дӯстони азиз, нами мағзи Тоҷикистона. Мехӯрку. Роҳат. Ватсап имо будай. Бо вайберам доштай. Мекунем. Нишон мете гул. Язнам чӣ қадр нағз медидай то напай Манижа. Дар эфири худаш блог мекуна, ба дилша худаш ба худаш холӣ ме. Не, не, ӯ холӣ намекуна. Гап занам. Кай соле ма ҳамада мерам, уне ки ма и хеле худо бехабарора роҳ наметам. Аз номушам безорум. Хай биги ягон хел сози саломатӣ хубай. Қачиша чақчақ ҷанг нашед, просто чақчақи ҳамчун мард. Юсуф братчика ман дар ҳамин чӣ будам да? Кори маро хай худ медонед ку. Ман занак ганят карда мегардам. Ман ҳам ҳеч. Адрес Қурғаном, Қурғантепа, совхози Туркманистон, кӯчаи Навоӣ, кӯчаи кӯчаи Навобод. Қурғонтепа, совхози Туркманистон. Гули садбаргмонак кун, насадкаш. Ина мирам мегирим. Торти ман омадестай ку. Эҳе, ина на торти ма омад ку. Болои торт чӣ мешавад? Самира Самирчик, агар дар кор бошад, заказ ку, инам болошта Самира Самирчик менависем, болошта асала мерезем ку. Ништяк мешавад. Крем дилалалам нағзай ку, апа. Дилалам зура, дилалам ба мазай, не ки аку подписчикои мо гуфтанд дилала мо дарафтагиай вай накунем, барои вай вақти намекунем. Ту мужик бошӣ, фақат ба садоводу соати 10 меоӣ. Анзор Юсуф дар Тоҷикистон, Юсуф дар Тоҷикистон, а? Юсуф дар Тоҷикистоне? Не, дар Тоҷикистон нест, дар Россия. Бисквит апаҷон як бора ҳамон 20 дона тухм тайёр кард. Не, не, як бора тайёр накардаги. Я бора тайёр кардаги нестам. 10 тарелка кардам, 7 тарелка кардам, 5 тарелка кардам. Салима Муҳаммадазим Фаризаҷон. Ина, дар болои намекунам. Омадесами? Инами инемира инем хел мекуи. И қадар поинуш мекунӣ барои нағалтидануш. Ма ухал дорам то доданак. Баъд инам хеле аямиҷа мегирӣ, би то доданак мебиёрам. Буро биё. Оз бема то доданака биёрам. Як креми шеф чанд сомон, чанд сумай? 30 сомона. Мусо қати гап занам сузахи дахини ҷон меша. И торти ба баракатай ба фикрам. Умар теже ҳо торти аҷоиб бод омодаеста хай нигоҳ кунед да э дига мебини даст. Ҳоли иро ман агар ҳеч ка нахаракум мегирам шош сушони када дар кухни кашол када мемонам. Я ҳафта любоваться мекунам ба мехӯрем. Ина то доданак. Ина гирифтум амира. Нагирифтим. Баъд иқа мерезумем хеле. Рехтум. Баъд ина хеле сар мекунем бисмилло гуфта. Ира тоза када мегирем. Омадестай? Баъд аями ҷои тамом кардагимонам хеле када бо рафта мегирем ина. Баъд мешава гули сад барг. Буфора майдатар мекунӣ, буфора калонтар мекунӣ. Хай бо ба фирҷа дигай да? Ина. Акай Солеҳ, валлоҳ қасам ман ҳамаро дастгирӣ мекунам, не ки ҳамин зузахиҳо боша, дилам мемона аз ҳамаи чӣ. Ина дидӣ? Гули садбарг инам хеле ба ҳамин як насадка ва чӣ? Инам хеле ба қайчаи тагуш мегирӣ, дар болои торт мемонӣ. Тамом. Тайёр шид рафт. Фура ранг мекунӣ о. Молодец, аплодисменты. Аплодисменты. Немқа корай гули садбарг монӣ. Ягон кори дига нест. Биё хи биё даш. Биё, ман буда ман. Чӣ гуфтед? Мава. Оча чӣ марганят кардеста? Ҳам диқ чормағз бути, ҳам чормағз. Ино, ино, ино ма. Маваш. Резон дирам шалақ беди. Бале, бале, барои туй тайёр мекунем. Чо тайёр намекардем? Заказ кунем барои и торт 420 сомонӣ. Ҳама хаб шуд. Оли Тоҷикистон омадам барои туюм заказ мекунам. Гап неста. Раман Манижахон, ман мемонум куни. Хошрӯ шуд ку дастатон дарда набинад Язнаҷон. Раҳмат. Ҳо рост апаҷон, инҷада ҳақорат накунанд, ҳама занакай. Мешиё не ҳамин рӯз. Адолат ТВ хуш омадӣ, ва алайкум басалом. Ма бирафтум админ брат ягон сухани нито зада бошум, бахшиш Юсуф зангум занжда дорум. Креми шеф тоқ ай садбарг ёфта мешавад ё ай дига магазино ёфта мешавад? Креми шеф дар ҳама магазино ҳаст, ай просто дар 27 сомонай, дига магазино да 30 сомонӣ. Хуш омадӣ додар Анзор. Ҳо, Ҳумайро, ҳолиам гул. Раҳмат, Адолат. Сливкаи шамтипак ҳаст ё не? Чӣ намуд ҳаст? Гап занед, апа. Не? Бо бардори ба мечаспад. Иҷода ман фақат чӣ мегирум? Ҳамун шеф мегирум, дига намуда ман саи ва ёро намегирем. Намедонам. Мефурӯшанд ҳамун гулмонак ҳам халира намира, мефурӯшанд худаш. Товхӯрака намира. Мефурӯшанд ҳам хали. Бояд хушрӯҳош ҳастай. Ман ами наметонистум, ира гирифтагӣ будум. Навозаш назан. Автор назана. Ва алайкум басалом. Торта ман пухтум, ороиша язнатон додесай. Тамом кардӣ? Не, не. Девушка из ниоткуда. Мариам, шукронаи худо соз шумо хубем. Апай манҷа чӣ ба дига эфир намекунен? Чун партов шудем, монда шудем, ягон результат нашидеста эфир. Ҷошо мегуфтӣ, рӯем мекардам. Дар Садбарг ҳастай, дар Корвон ҳастай, дар ҳама ҷо ҳастай. Дар ҳамин ҷои кондитерски мефурӯхтагӣ. Қатъи ҳамун мишоку ба ҳамо ҳама чиз ҳастай бу. Ман рӯз як ҷоро обзор кардум ку я магазина дар Садбарг. Анамҷода ҳама чи ҳастай. Воҳ, ими омад. Привет. Има занг назадима, нанавистима ку. Ай чи чиша хушрӯ ку. Чесваша 720 ку Дилшод. Язна гапа ростша ай апа монда ҳунарҳои зур доштаем. Дима Гулова, ва алайкум ассалом, хуш омадед. Омин, худо барори кори шуморам бития париша. Анаку тамом. Манижа ай ҳамин торда як хона шпалаклёвка осонтарай ба фикру. Албатта, иғоти ду хонаро шпаклёвка мекард. Нурова, Робия Нурова мега обуна шавед, 400 бишавум. И торт чанд сомона, апаҷон? И торт 420 сомонак. Анаку дӯстони азизи, чанд касай? 57, 56. Чӣ бу лайкҳои 185 та? Ҳоли 200 мекунам. Лайкҳоро як 200 кунед, дӯстони азиз. Навбат Э, не, қару намекунад, додарҷон. Чӣ гапа? Гуфта бо қару накунад. Ки? Устоклет шуморо гуфт зур бибинед. Я пад медонам ки ман аида агар як қаҳрм биёй, аида чой зур мепазам. Худо накунад ки қаҳрм биёяд. Ята парича торта подписатсияю маевая канали бад не нағз ҳамин бошад. Ҳар рӯз тамошо мекунам видеотона. Раҳмат, раҳмат, апаҷон, саломат бошед. Имя холодильник да монаш намеша. Салом созен ҳамшаҳриҳо, лайк 185 аз ман ба шумо падарка. Раҳмат, хуш омадӣ ҳамшаҳрӣ. Дер кардам, нав туй аз туй омадам. Лайк нозанин барои шумо. Раҳмат Зарина, и қимат метовад. Салом, рӯзатон ба хайр бошад. Ваалайкум басалом, хуш омадӣ. Гуфти аму Аббоси Ғармӣ дунёра блогер гирифтай. Хай, ку дига кор надорем, охо дига чӣ кор кунем, охо блогерӣ мекунем. Як писти куфр омадаем. Акай Солеҳ, худмон бо собуни занҳо ҷома намешӯем. Манижчик, сози хуби Фариза созай, и эфири ма тормозай нав оғозод омад. Хай қабестам ба гап занам ба мерозам. Шукронаи худо соз, худо сози хуби. Гудако созан. И торт баъди чанд соат буд мешаванд? Қариб дам омадаеста. Ҳоле ҳам чормағзои болошу вай кунам, вай вай кунем гуфта гуфти гапо ки вай кара гирем. Андоз налог месупорем, о налог мегиранд ай сари чо? Ай 8000 то 10 000 рубли русӣ мегирифтем, ин моҳ вообще пул надодеса ёли. Чай налог пурсидеста? Налог, ай налог набошам бо. Шукронаи худо созай дима Фариза. Ман ҳам блогер шавам. Эш, созай, чӣ коре аз дастон меояд кадам бигиред. Ҳамин касе метавона ҳунар дошта боша, марҳамат некем, агар асаби ором дошта бошед. Ҳар як гапҳо мегӯянд ку. О. Апай Манижа, налоги чӣ месупоред? Налоги ютуб месупорем. Ай 100%, 30%-шо месупорӣ дар ютуб. Париша, номи шумо Париша ая? Париша. Ман як ҷиян дорам, Парисон ном дорад. Номҳои шуморо кӣ ёфтай? Апай Манижа, нагин чанд пул мегирен. Ман аҳамият додам, бисёр блогерон намегӯянд чанд пул мегиранд. Шуморо чашм кардам, агар не ин моҳ ойлик наомад. Раҳмат Муминова, Худованд баракат диҳад. Дар ҳамин хона бекорам, барфора видео мекунам, мемонам. Намешава, апай Манижа? Мешава. Парича точне мегӯям. Оҳ, худо зад, бо налог месупорем. Бале, э ҳами тоҷики мора баъзешон гап да моне ба гап сер мекунем. Чанд месупорен, апаҷон Манижа? 30%-ша. Ма ганда нестам, не ки гапи гандаро тоқат мекунам. Як бор, ду бор, баъд. Парича дар ватанем? Да, правильно, ягон кор осон нест. Барои ҳамаи корда муваффақ шудан меҳнат дар кор аст. Шав видео мепартои, сари мехози ҳар як дӯстдорӣ кардагиам ку. Роҳат када ҳайҷот намехезӣ. Сари тоқурак. Малаш, ма чужа амиро кида бите апаш шушта битета. Шушта бита биё дашта. Рост апаҷон, ин хеле тортҳоро дар Россия қимат меистанд, 5-6 ҳазор. Кани пари Манижа? Минами Париша. Не, номи. Ном Парвинай. Не ки Париша ҳама каналонда номи Париша. Фаҳмо. Иш безеб иқа меҳнат мекунед, бо 30%-ш минус. Бале, дигаро сер мекунам, ба гап ма шикама фан намекунам. Вой устеклете. Апай Зарина, аку мегӣ торти пистадорро хӯра язна дига э. Тоҷикистонда пули ютуб қиматай назар ба Россия? Не. Тоҷикистон вообще копейка, мо ба Россия кадагем. Ғамта хӯрдестам охи. Ҳо да ватан. Беҳамувам шавҳарам кор кунӣ намемонам, мега Тоҷикистон роиб мекунам. Оли айховуш бихеза, мегум биё ма блогер шавам. Оли ихел бугум мумкин ба саҳарира дар Тоҷикистон шавам. Блогерро дар ҳамин Россия бестен, Тоҷикистон наравен. Чӣ кор кардеси? Сум кардесам. Э, и акам ита гулуш дохт, ранги чойхонаи роҳатш кард ки. Охи як ду гапи хунук мегӯянд, дига мемири гушнагӣ да ки дар пеши ӯ одам намегзарад. Апаш Россия гуфтем, баъд и ютуби моро намефаҳмад. Не, мо ба номерои Россия регистратсия кардагием. Акӯи медона ки мо дар Тоҷикистонем. Просто аккаунти мо соли 2017. Касе занг задай? Намедонам. Занг мезанам? Чӣ дар WhatsApp да? Не, прямой. Занг задамест. Ягон тортхар набошад? Хай занг зад. Акай соле монда шиден? Не. Таҷикистон 6 минут пеш 988 15. Пул дори телефонат қоле бепулак? Мегафона? Не, дига компания. Ба фикрам надорам. Значит, занг назанед. Ва апай Манижа, ба худо як рӯз шума шӯхӣ кардам, блогер шавам гуфта, ҳамун момент дар хонаи очат мешавӣ, ба худо язна мардаки зуре. Апай админка Душанбе даен ҳозир. Бале, дар Душанбе. Ман аввало мегуфтам, ша биё канал гӯш кунем, мегуфт ки чӣ мегуфтӣ? Ҳарчи мегуфтам. Ҳамоқа корут мондай мегуфт. Дига кор надорӣ? Хападам буду кор нигоҳ ку бишиме. Зарина биё печенье творожный кадестам. Ҳарфоя худтон менависен шоколад кати. Бале, имя миём ҳози творога дӯст медорам. Творога. Иқадар хеле кардем. Чӣ кардем? Как никак азнам дигарай. Ҳой насиб боша шавҳари шумо ҳамчунин язнам чавам хел мешуд. Ждат ку Самира Самир чӣ? Иам вақташта камтарак шух буд. Самира апа созем, хубем, бачатон созем. Насиб ба рӯзи 14-ума агар акам хона нарава, як торт заказ мекунем. Апай Манижа, як шавхов дидам ки блогер шидам. Саҳари шавҳарам да нақл кардастам, мега бихе бира и холта да лави ов бугу. Салом апаҷон, ман шавҳарма мегум блогер шам, мега майда ба блогерира. Майдаи ба блогерира. Апаҷон эфир ҳо ҳастай ҳозирам? Ҳо. Салом духтаро созен, хубем, Дилиятиҷа хуш омадӣ. Апай Манижа, ҳозир чӣ мега шавҳартон, каналтон пулкоркунак шидай? Робия Нурова, вақте ки баъд ҳозир пулкоркунак набуд, мегуфтем ишта биё конкурсда иштирок кунем, биё ишта конкурсда иштирок кунем. Бечора пул медодаг мона. Ҳозир хай, мо аввалам баъд ки шукодем, ба ҳечи нагуфт. Як рӯз нишон метиҳен, чӣ хел ҳарфоя мекунен. Меме нишон додагием, ма ду бор нишон додагием, нами се влог ё чор влог пеш меби нишон додагием. Апаш чӣ хели номерои Россия кати регистрация карден? Ман номер назадам, я онҷо ку фақат Россия када мефаҳмонем. Хай шид Россия када бош, мо номери Россия задагием, ман намедонам. Аму фари гуфта ки номерои Россия дай, ҳа? Номер Россия, аму гражданин Россия да. Ба номи гражданини Россия айчиому. Таваккали ҳамат ба Худо, Манижа, нағз мони, бефара ҳастам ки майлаш хухта ҷумондагӣ дар рақс ранги маборӣ. Ваалайкум салом, Дилия мега, хеле шид тамошо дорум, торта бинум кай тайёр меша. Ассалому алайкум апаҷон, ман ҳозир омадам, хайрат успеть кардам, тортпазӣ будай. Комакама, бале, хуш омадӣ. Шавҳари манам намемон, як сол гуфтум, баъд монд. Ключ битем, хушбахт Бобомуродов. Нав рафта берун, ма кору борама кадесам, эфиртона дидум, ҳастай бо дуромадам. Манижа, чанд сум ҳисоб мемонӣ? Дилия, чанд сум ҳисоб мемонем? 200? 200 рубл. Амура мондайта соз маладая. Дилятаҷа сози хуби, фарзандо созан мега. Духтаро видеои нав ма бинен мега. И торт фасон шид беҳтарин. Моира Файзова, раҳмат. Ҳамин подписчик чанд қад дошта бошӣ сум кор мекунӣ? Мариям, подписчик 1000 подписчик дошта бошӣ, 4000 соат дошта бошӣ, баъд заявка рой мекунӣ, баъд қабул кардам, баъди вай баъд пулкоркун мешавӣ. Ма сад мемонем бо. Мо сад мемонем бо. Чӣ ду қошиқ хӯрсудӣ? О, як рӯз як кас мада навист ки и 100 мемона, уш 50 мемона, ҳамхали нависта буд. Мебинам дар сабшесвотам. Нархҳоро менависӣ. Меноланд. Духтаро вақти намози шом шид. И акаи солаи торта ячи фасон кардам, не ки машаллоҳ. Лайкоро монед, лайкоро самое главное. Лайкоро 200 кунед, шашти дигаш намераса ба 200. Худованд нигаҳбонтон боша. Омин. Ол бои асал мерезад. Заряди телефон кам шид. У дафа торти мевагӣ карак, и дафа торти донагӣ. О, дафи дига торти чӣ мекунӣ? Дафи дига. Агар не дига эфир намекунӣ. Як кас лайкшо гирифт. Касе санҷид, мондам, намондам гуфта. Бо монд. Ховот бурсай хонара чуҷа. Хов шав. Баъди саати 9. Понятно? Бро, 2 саати дигам бозӣ. И торт кадоме бихӯра, хунукӣ 100 солаш меброя. Беҳтарин. Ман нагирифтам. Я бало кун набинад. Анаку я пакет чира андозем? Асл. Телефонро заряд шумо намуд. Чанд томон? 20%. Ишки нахари торт. И мерезу хайлам рош. I love you чӣ? I love you рӯи торту. Гирдошти фисташкови чӣ бузана? Крем? Кам кам. Чӣ назанам? Холи. Чӣ да? Ҳамин мерез худаш. I love руш нарез русан, да? Вай, ваям мезгари. Ҷал, ҷал, сагмон мереза. Мезгари. Биё. Я уже нарафтеста. Шкофам бош нарафтеста, диги чику. И как вайш ган качи качи. بس айсруруш. Ам хабаса? Тамом. Хондам. А, просто хлей хлей мекуни. Хуш омадед, дӯстони азиз, як бори дига ина охирон шои ором метиҳад, зарядҳои телефонамонам пас шид, се одами дига намераса барои лайк. Хай торта нахариданд. И торта ҳеҷ ка нахарида ҳозир апаҷон, не. Хай рост намегум, при мағзу чағзай ба маза. Гулноза сози хуби апай Манижа имрӯз зодрӯзи кияй бо? Зодрӯзи ҳеҷ ке неста. 198 лайк. Арт раҳмат. Моира 100% рост мегӣ, бо асал мерезаш. Э марду обши привет, салом Язнамулло, салом Манижахон, Азиза Шарипова, хуш омадӣ, ва алайкум ассалом. И торта Язна худаш пухтай, и торта ма пухтам, и оро додай. Майли хай панотон ба худо ки шавҳарам омад, кӯдакоя муч кунен. Майлаш, хуш омадӣ Самира Самирчик. И мия мега дод задестай. Апай Зарина. Ҳа, апаҷон, нағз раҳмат, шумо чӣ? И торт мехӯрӣ, аку ба фикрам рақси ҷадира мекунӣ ба. Апаш торта нахӯрен, пага эфир кунен, мехаранша. Ман мондум лайка. И торта мехӯрӣ, аку ба фикрам рақси ҷадира ба мекунӣ. Соз ба худо Язна зур бидай, торти мепухтай. Не ҷонум, созум, худу сози чӣ ҳол дорӣ? Салом апа, чанд сум мешава ҳамагӣ доставкаш то Кулоба мегуфтен? Кулоб чанд сум? Ман намедонам. Худаш 420 сомона. Ин ҳами 420 сомона плюс раҳпули Кулоб. Манам соз. Имя биё жади шав ирӯз. Раҳмат дӯстод, лайка 200 кадед. Карим мегирифтамаш. Охи намедонам то Кулоба чанд меша. 100 сум раҳ криш мешава чун. Кулоб бо куҷош? Хай ватсап монуна дар боло ҳастай, номероро бинавис. Шумо ҳам бизнеси зур доштаен, як торт то 500 хестай. Асал битеда даҳанеми? Асал гусоди ту, бом хелма ту гусоди, биёма. Таксиё да метин мебаранд, Зарина не изо мекашанд. Ранги ӯ торто реклама кунен, музика монен, ҳама мебинад, я дам мехаранд. Не, дига хонам, вау, торти Хусурҷони мара бин, ма буромада будум, омадум, ина озирам эфир рафтестай. Хуштоманҷон беҳтарин омадаи. Украшениш дастос дарда набина Хусурҷон. Раҳмат келин. Ира мехӯрӣ, гуфти ҳам ки баъд дига шаб то рӯз медавӣ. Беруно дигир мегардӣ. Чӣ гир мегардӣ? Охамаш мағз холия. Ба гир намегардӣ, мега охвай, дига чӣ мегам? Хай ба ҳама хело. Хай какая разница? Ҳозир мефаҳм, дига мефаҳм. Шуҷа оли метам, оли бесохи намир тамом кунам корша. Фатима мега ки обуна шавед, зангулаш кати ман меша, мега пожалуйста, мега. Ба смайлик навистестай, будроед бишеша. Келин дига ҳар саҳар торт мехӯрад. Ба худ ман налварденша бихӯрам, ням-ням карда. Ох, ту наги ҷо ту дар куҷое, келин мо куҷо бидонем ту дар куҷое? И аки чӣ дора? Писта, бодом, нахуд, дони, каду ҳамаш ҳаста. О, дони савча, дони ҳандалак лубош чи? Писта, чормағз, асал. И ак чӣ дора? Ард як медиатор бутемша. Ард. Араб омадай, англис омадай. Ҳамагӣ 3500 меша. 500 сомонош боша, апа. 3500 меша? Ҳо, ҳамуқа меша. Ба ссылкаи ҳаму видеои ҳарфоя мон манижа майла, хай панотон худо майлаш, майлаш. Хайна дӯстони азиз, асалам хеле рехтем шунаки. Я чи ба маза шида? Зарина апаҷон, ай киҷо ҳар саҳар торт мехӯрӣ? Ина и торта гӯирам касал шидам дар балниса. Барои ами Хусурҷон ман мегӯм аму торта роӣ ки бихӯрам соз шавам. Вай панотон ба худо торта кадо мехарид бо буген интересне ака апа хай хай хуш омадӣ. Торт ки сурат мекунӣ вая мекунен? Суратша отдельно заказ мекунем. Суратша отдельно рафта заказ меанижа ай уяли мо хеш дорем ай варашел шумо ай куҷош мешем? Мо ай уяли ай хли уялем ай варашел варашела медонам дар кадом тараф ай куҷо ай ман рафтагим уҷо некем ягон хеш надорем ай варашел мо пахтачинӣ рафтагим. Ширин шавад, асал шавад, тортаки беҳтарин шавад. Аввалинаш писар шавад. Иро мехӯрӣ ба ширин шавад, шакар шавад. Аввалинаш писар мешавад. Ана ира торт мегам, биги торта, торта торт шомадай. Алло шифотиятона оли баъди туй торт мехӯрӣ ба фикрам. Давай. Ман дастом бушум биги иҷара чикор? Давай. Куҷой пушти коромша? Тамом? Чикоре дорам? Уялидам як духтари ама дорум Шарофат ном дора. Шарофат, Шарофат. Дар куҷои уяли ама? Уқа рости гап. Аям беғарзи. Убрат куй ай пеш нишон тем. Бия. Убор убрат куй иҷара. Дӯстони азиз ина ку баҳо битед, як баҳо битед ку ки баҳо метеяд? Алло шукр. Баҳо ду. Салом созен хубем биби Манижа кӯдакотон соз саломатиҳо хуб шукронаи Алло биби Манижа созай. Хуб дигаште. Тортои шавҳараш када гира, ай худаш када гира. Ман дар шавҳарам дар зодрӯз торт сурат қатъӣ кард 2500 русӣ. Зарина апаҷон маҳмуд суидам 5 Азиза Шариф 5 плюсум. Намедонам куҷо шудай, ҳамунҷо шу кардагиай. Машаалло беҳтарин омадааст. Гап нестай, саломат бошед. Акаҷон хаста набошӣ, бефара шидӣ, ячи хаста набошӣ. Раҳмат Гулбаҳор. Акай Солеҳ пистафурӯш набошӣ, худат табера гулш дохтӣ. Аҳмадҷон не харидум ша. И ака тони халай. Халай меган? Мераса. Дилкушод. Дангалӣ. Дангалӣ. 5 5 ина Фирӯза як қопча 5 монда. Ҳамаша ҷамъ чанд меша? Ин қадар ма крема барои чӣ овардам? Ранг. Намедонам барои чӣ. Биёр ку. Хай имрӯз дига хеле кардем. Та фикр дига чӣ буд дига шида? Ку бухаре инаш ака торта биёен. Ин ози ай пеш. Бача торт ози язна акнун пасуда мешӯем. О, номи ма Фаризая неке да ҳама ҷо Гулбаҳорай. Як блогери апаи Шаҳло вай чӣ ба эфир намекунад? Блогери апаи Шаҳло намешиносам неке. Дӯстони азиз ина ҳозир амир ай пеш нишон метавонам. Ку ягон хай ами ма ози уговорид кунем аму хусуру хуштомама Аммо ҳаққи як кусок торт ма ай туям рӯем кунам бихӯрам. Апаи Гулбаҳор ранги ма будиян. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Марҳамат, харидороро биё бигед. Кани ки мехара охи? Кани ки мехара, дӯстони азиз? Ин қадар меҳнате ки ман кардам, ягон харид. Худам дар тежиш мебудум, мерафтум, ай хонатон мехаридум. Ҳамута я меҳмонтон мешудум. Гап нест, ай Гулбаҳор. Ҳазор раҳмат, ки ҳамхел дастгирӣ мекунед. Имода мегум шумайли. Хушон габузесия. Торда биёен, торда тез бихарен, як кусок зайнед. На, баҷон межави, ами хелеш кунем. Акай Солеҳ канта бизан. Молодец. Раҳмат, Билол Ҳалимов. Анак бар мекашиша? Майли, биё бар кашем. Ина я барам мекашем, барам гуфт худам. Брам каша, баъд трам каша. Чапа накунӣ. Ана ира ҳунар меган, машоллоҳ, чем. Чапа накунӣ. Эҳтиёт кун. Ман напухтагиам, ман тайёр накардагиам, худат тайёр кардагиам. Гуфтум ку панҷу. Панҷу панҷ шуда. 55. Чӣ дехали? Я бора шудеста, бора ҳам хуб. 5200. 5189. Биги охи. Ира биги ваемо? 5200. Хайна, дӯстони азиз, ҳозир пешам нишон метиҳем. Биё ма хондан бигирам, баъд ман мерам. Телефоном зарядш намбура, бо эфир бумбура. Ина, дӯстони азиз, хайна баҳо битед. Харидоро куҷо шуданд? Нархош нархш пурсиду пурсиду, ина болош хай ай болош. Салом, Манижа, 204 лайк. Беҳтарин торт чанд сумай? Апай Муҳаббат, ва алайкум ассалом. Торт 420 сомон. Апаҷон, ман ужин кардам, омадам, ҳолиам шумо эфир доред. Ҳо, торта биёен, торт тортай шир асту хӯрданбоб, маззаш мисли набот. Э, чапа нашава, оста кун. Таҷфилм салом мегӯяд. Э, бовар ки даҳаноам ов шикоид, уснуш кун, насӯзон. Чанд торти кардаен, сурат гирен, монтаж кунен, дар каналтон партоен, тамошобино выбор мекунанд, баъд заказ мекунанд. Апай Манижа, Хуросона айгиҷошен? Аюали Хусурҷон, пиставу чормағзои тӯйира ҳамара украшени торт кардем, дар тӯй дастархонда чӣ мемонем ба? Торта. Моя об шикада ҳамин торта мемонем. Унам телефон дар даст аст ку? Туғри монсам шохи. Килоша фаҳмидан ҳама гирехтанд. Одамои сарторик ови даҳаношон рафтанд. Эҳе, ман тортхӯрӣ меом. Тамом, биги чора чико? Помоги ку гуфта. Одамои сарторик ови даҳаношон рафт. Эҳе, ман тортхӯрӣ меом. Эй, торта точно бах бачаҳои зандор мехаранд барои донаҳош. Чанд кило буромад? 5 кило. Ситорамо 5 кило буромад. 5 кило 200 грамм. Торти бомаза намехаранаш. Ман дер мондум. Саид о аку қариб чӣ монам ба охир расидестай? Торта ҳеч кана ки нахаридестай. Э Фариза Фариза меғалти рафти. Акай соле ишав хушу гӯш намекунӣ, бефара шиде. Бо ишав як торти дига хов мебинӣ. Не, яку ховам бинам, дига намекунам. Эфир монам ҳамишад. Просто охирон эфирай. Барои ҳами восточный сказ. Дигош ҳами ягон заказ ҳам шуд, ҳами чӣ мекунем? Влог мекунем. Тез кунен, ҳамиҷа ягон подписчик торти хуштоманҷони мара бихарен, ки ҳаматон блок мемонам. Ина бо омадам, лайко қатъи беҳтарин омада торт. Овози Фаризаҷон машаллоҳ. Чӣ ба и торта ки оро дод? Молодец, ҳамун тортда Фариза чапа накна. Не, торт Фариза чапа намекна. Торта ма оро додам. Бисёр соз шуд. Чӣ ба охирон эфир, Хусурҷон? Охир келун басаяку ҳами эфир. Ай эфир ҳамина мезани мезани сарут вайрон меша. На торту мефурӯшӣ, на эфири асуми нормально мета. Гулбаҳор, Мария, келин, фаҳмидед хон? Мегум ҳамина хай нам эфир даам ҷон мекунӣ, ҷон мекунӣ, 3 соат, 4 соат суми нормально намета. Тортам мекунӣ, тортам фурӯхта меша. Ви Хусурҷон, баъд дигар эфирҳои суҳбатам намешавад. Акаи соле баҳотон 5 қатъи апаи манижа гап нест. Э эфирҳои шумо зӯрай не. Охи эфири чақчақ, эфири чақчақ, хай эфири чақчақ мумкин кунем. Акоз не, оли ягон. Мақсад як моҳ базанем, хай мумкин букунам. Манижа жилани шуд мекунем охи. Манижа ку гуфти ӯ гапо ки места места инам эфир да бо баъди эфир 2 соати дига олида мешавӣ, авқот тайёр мекунам. Ужин намекунед шумо ба ҳами эфиртон. Айрӯн ҳам гуфтаистам ку. Ай ҳама кор мемонӣ. Торта харем, паго бо эфир мекунанд, нахарен эфир ёб. Язна биёед хонаи ма қатъи гудако, манижа қатъи ма омадагӣ аз балниса. Нигора чӣ хел шудӣ? Созтар шудӣ? Охи гап нест, мерем не пага не пагаи дига ки бо мактаб ҳамашонда. Кинаи блогер шидан. Қинай блогер шидан. Ҳо ҳо. Акаҷон хуш ба ҳолатон, зани ҳунарманд дорем. Саломат бошӣ муслим. Фатима обуна шудам. Игор. Салом аз Истанбул. Ва алейкум ба салом Муҳаммад, хуш омадӣ. Касе нав омада лайкҳоро монед дӯстони азиз. Кида бо обуна шавум? Не язно давление шудем. Хай камта шукри Худо. Худо шифои комил бите. Созтар шуди охи? Амазонка, салом, вау торт. Ва алейкум ба салом апай Амазонка. Сози саломатӣ хубай, хуш омадӣ. Иқа хушрӯай ман нав дидам, хеле торти тамоми шаҳр рафтам надидам. Нав дидам, хеле торти тамоми шаҳр рафтам надидам. И торт чанд сум шид, ака? 420 сомон, Мустафо. Сози саломатият хуб ай, кӯдако созан? Меша бадои шумо камтар соз. Муҳаммад, и торти восточный, торти восточный сказки. И ай чи, ай донаги ай охи, ин бодомай, пистай, асал ай болош рехтиги. Бомба эфир фишу Марьям Раҳмонов. Бомба. Акай Солеҳ, агар эфир намекунӣ, ман ҳар рӯз занг мезанам тона ё менависам тона. Бардори ответ тие ма майла, гап нест, ай Гулбаҳор. Дӯстони азиз, касе лайкҳоро фаромӯш кардиге, лайк бимонед. Эфирам мо ино ҷамъбаст мекунем майда майда. Чанд минути дига? 11 минути дига. Чӯ там қизодам задам, нав 3 соат эфир шуда. Ҳеҷ нафаҳмидем. Гулбаҳор чиро зангшон мезанӣ? Игор Пётрович, Гулбаҳор и Гулбаҳор як хоҳара. Зиқ мешем дар ғарибӣ. Зиқимон беэфир, шумо мебро зиқимон. И апаи Манижа куҷо рафт? Апаи Манижа ҳама корош мондагиай. Ҳоли файро мекунам, як хайрхуш мекунам, мекуша эфира. Язна янгара биги, хонаи мо ошу моҳихӯрӣ биёед. Медонам, ки гушнае ба амеди эфир. Амазонкаро салом бирасонед. Апаи Амазонка салом гуфтаест, ами таҷфилм. Торти хушрӯ, не ки қимат. Игор, охи Манижа апаи намедонӣ. Торта харидан, ман нав омадум. Не, торта нахаридан. Нахаридан торта, не. Нахаридан, значит, ҳеҷ гап не. Ҳайф намеша. Не, Зарина худат мехарӣ чӣ торта? Мустафо добрый. Торта чӣ кор мекунад? Не. Торта торта мекушемша, мехӯрем. Чӣ кор мекунем? Восточная одежда. Язна чӣ ва заказ дод ва одам барои чӣ? Язна янгаи худам куҷо шид? Язна як торти мевагӣ карда будем, фурӯхтем ша. Уро ҳамун рӯз фурӯхта будем ша. Ҳама каса саҳар меҳнат кардем. Соня хӯрок напухт, ки янга хӯрокпазӣ рафт. Не, мегӯм харам, худам нахӯрам, ба хеле мебарад. Ӯ даф хӯрдам, дидум, тамом даимо. Дӯстони азиз, майлаш хай, дар паноҳи Худо бошад. Худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. Эфирам 4 соат шид, ба фикрам, ки че 4 соат, 3 соати 50. Охи, я бор хеле шид. Шид, шид, хай, шид, фаҳмо, гуфти шид. Барои аму хай набошам, хай, дубора торт мекунем, намехарам. Хай, ҳеҷ гап не. Ризқи иқ меҳнат кард, заряд адо шуд. Заряд, ҳо, заряд ай 10% монд. Торта фурӯхтем? Не, торта нафурӯхтем, торта нафурӯхтемош. Майлаш хай, дар паноҳи Худо бошад. Худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Дига хай, эфир намекунем, дар эфирам торт намепазем. Букунемам чи, торт намепазем дига. Ман инҷа занг мезанамтон. Майлаш, гап неста, занг бизан кадом вақте форид. Майлаш хай, дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат, ки даромаду дастгирӣ кардед, лайка мондед, бисёр миннатдорем. Майли хай, апаҷони ман, дар паноҳи Аллоҳ боше. Акаи Солеҳ худаш мехӯра, чайкавак кара, хунукиҳои бистсолааш мебирояд, дар Россия буд. Оҳо. Чӣ ба? Просто ҳечки нахарид. Агар буги, барои чи эфир намекунем? Барое ки уқ одам нест, уқа партов барои амо. Ина хай, бор дига тортакай пеш нишон метавем. Хай, насиби касе боша, занг мезана. Майлаш хай.